Салому алейкум, бародаро, чӣ хелен? Созакин, хубакин, чӯ карден? Ҳама хуб те, иншолло. Кам-кам ҳаво хунукак. Як биромем, гуфтем, як эфир кунем ку. Тара-та-та-та. Салом алейкум, бобои Лангари. Ва алейкум ассалом. Просто пацан. Ва алейкум ассалом. Чӣ хеле шеринар. Биём. Чӣ хеле шеринар созен хубен. Салом алейкум. Алейкум ассалом. Чӣ хеле бародаро. Созакин хубакин. Эфир гуфтум кунем, як чахчах кунем. Чӣ гуфтен шеринар? Ё бисм. Чахчуха. Алҳамдулилло, бародаро, чӯ кардем? Имрӯз ҷамъ. 50 да 50 ҳами гапо роста, э бародаро, вақто накинами. 60 ба 50 шуд. 60 ба 50. Акай вуҷуд нега 60 ба 50 шуда. Ширина вақдери рувомон чӯб чирк, ба номи Худо ку, ширина. Дар хоку чанг гум шудем. Ҳамин рӯз ҳамин хел хоку чанги буд, ҳамин хел хоку чанги буд ки ширина, чӣ ҳол дорӣ? Алҳамдулилло, бародарҷон, имиҷа гуфтам ку як эфир будурум, қатъи шумо чахчах кунам. Инам хеле дигар. Саломатитон чӣ хеле? Ассалому алайкум, бобои Лангари. Ва алайкум ассалом, бародаро. Чӣ хелен? Ҳама хуба, тинҷай, бародаро. Салому алейк. Иҷа куҷа? Тарафи граница, бародаро. Говҷӯшида ягон бор? Конечно, Мусо, братан. Мусо Ахмедов, конечно, братан. Чӣ бане? Мега нагӯидимад. Субҳоналло. Намежани. Парвардигор, парвардигори 18 ҳазори олам, ҳамун чукакат қоқ шава ки янгашу куна бирава. Аллоҳу акбар. Ҷураям давои баъдат мекунам дигар, та ман интизори дашном наша. Ман душном намекунам. Парвардигор, ҳамун чукат қоқ шава ки янга қар куна бурая бирава. Аллоҳу акбар. Хеле бародаро, дигар душмоншо намекунам. Рост меги, о шерои нар, дигар душмоншо намекунем. Таре меброем, бародаро, эфир да меброем, телеграмара моно медроен. Агар ки бидроен, телеграмара монем, бидроен. Телеграм тамом. О, телеграмара медроен, шербачо. Лангари буру. Саломат, шери нари, дар эфир зинда бошин, шербачо. Ва тамом бози, шербачо, медарем чақчуқ ҳама. Ҳозир фақат ҳаҷара ҳуҷур мекунем, мерем. Чӣ гуфтем? Ҳаҷара ҳуҷур. Хуби, хуб, алҳамдулилло, бародаро, алҳамдулилло, бародаро. О, алҳамдулилло, ана дута маи дароӣ кардем, аз бас ки документҳо камтар дер шуда. Хайр, бародаро омадан, ёрдам кардан, дастгирӣ кардан. Ана ду шароӣ кардем, рафтан, видеош мебура, иншолло, ба амраи Худо. Ана баъд панҷтаи дигаш монда. Худо хоҳад, воша саҳарӣ рӯӣ мекунем, иншолло, ба амраи Худо, бародарҷоно. Саҳарӣ насиб боша, рӯишон мекунем. Не ки на самом деле безеб задагӣ, я пароҳошон неста, я хеле вообще, субҳоналло. Ана акнун где ты, где ты, эй, где ты, где шид, акай вуҷун закрепить. Ана закрепить кардам, бародарҷоно, ина дар телеграма партофтумуш, ҳозир мепартомуш. Бидроем, бародаро, ҳами бидроем, фақат ҳаҷара ҳуҷур кунен, ҳами чақчуха, чақчуха. Ай куҷои бачо? Бародаро, ай московский, сетшай московский, сетшай московский, дутшай Кӯлоб, ай ятшай Исфара, Ленинобод, ана ятай дигаш, короче, ай чанд ҷоян. Қамсангири яктиш, ва алайкум ассалом, ай Душанбе. Алайкум ассалом, чӣ хеле, брат, сози, хубе? Сози, бобош. Алҳамдулилло, раҳмат, худакат хубӣ, тенҷи, саломатит хубай? Меша, чо када, чӣ ҳол, куҷо да яка, да ин нисфи шаб? Ҳам тарафи граница да ми пешам бачаҳо мемам ҷада. Коро чӣ хела, коро хуба, ака? Алҳамдулилло, худоро шукр. Просто пацан, иншолло, ҷои кор чӣ ба ҳаста, бародарҷон, ҳаста. Сози, брат, хубе? Меша, акаҷон, шумо пурсам. Алҳамдулилло, худоро шукр, алҳамдулилло. Корако хубанд, тинҷан? Раҳмат, акаҷон, чӣ ҳол дори худтон? Алҳамдулилло, алҳамдулилло, худоро шукр. Ина яхе ин шағолое ҳастанд ку, гап мезананд, гапу чап мезананд, бояд бинан охи. Иншолло, не мо не, иншолло, шери наран, мефаҳманд. Ин мардум чӣ бақа хайб қабидистанд, бобои лангари мурда гуфта. Хай ком, ҳа, не, ман зиндаем, чӣ бихе? Э, ӯ бечора коми дигара чиз карда, дигар хел фаҳм. Ман зиндаем, э, субҳоналло. Ва Кӯлоби бача ва касал буд, бечора, дунё гузашта. Ма гуфта буданам, ҳами хел ҳова, ма дар чӣ будам, гуфтан ки ҳами хели бобои лангари мурда. Э, мардако, зиндаем, э, зиндаем. Ҳол хизмати чанд нафара мекунад, иншаалло. Ты должен сидеть в тюрьме. Тюрьме — это второй мой дом. Ничего страшного, братуха, не переживай. Ҳамда насиб мо Это бошад. время тоже будет. Ты чё переживаешь? За меня не переживай. Тюрьма — это мне как дом тетя. Не переживай. Идея хушу гузаронди, ака? Идора ҳова миҷода гузарондем. Беҳтарин. Акай лангари ҳаму, акай лангари, ҳаму бевае ки лайк мега, доказать кун. Юсуфҷон, бародар, нигаҳ кун, ма ӯ зана қади гап задагӣ нест, ма гап задагием. Время буд ки корбори ҳами колия рафтеста буд, уно мара, уно зря ном як бародара гирифтану ӯ ака, акай қадрдонай, номи ака гирифтан, ӯ ака чандта кафе дора. Просто уҷа вақте ки 600 000 гуфта будан, гуфт бобои лангарӣ, гуфт хай, ҳозир, гуфт, камкам, гуфт, положение безебай, ман саҳми хидма мегзаронам, ёрдам мекунам, дастгирӣ мекунам. Не ки ҳамин кор набояд ҳамин хел шава, масалан, зурму меса, як ёрдам кунем, дастгирӣ кунем. Ман гуфтам: акаҷон, сад ҷони худо, гап нестай, фақат ҳамин темара закрыть мекунем, ҳамин темаи колия, гуфтам, закрыть шава, иншолло, ба ҳамра худо чиз мекунем. И занак, бародаро, ман сабр мекунем, ино барои мара ку як халтаи мағзани, бесаводан ино, бародаро, ино бесаводан, бесавод, ино барои мара як халтаи мағзан рӯзи қиёмат, мефаҳмед шумо? Барои шумо кӯшиш кунед ку, кадомет ку дӯсти май, кадомет бародари май, бугӯ ки бобои лангарӣ, босабр бош. Ман мардбача қати лоб на лоб мебуром, гап мезанам, не ки ино хелио қати ку гапа бояд ҳайф накунам. Бояд шумо бигӯем ки шернар, бояд хелио қати гапта ҳайф накун, комиш мардакай, комиш хича мужик мегира, лоб на лоб бубро, қатиш гап за. Қасам ба Алло, дастам боло каги, тайёрам любое время. Ино медони чӣ хелиам, бародарҷоно, ман худам мошенники хуб мекунам, мошенники мекунам, хуб мекунам, ошум шава. Ино, шеринар, ино, инора фақат ҳамин бугӯ ки биё, ман як сбор мекунам, меброям, тамоми гапа меганад. Ҳамин хелай, бародарҷоно, но фикр намекунанд ки оқибат ира ту ҷавоб мегӯӣ дар назди парвардигори худ, я дар назди парвардигори худ ҷавоб мегӯӣ. Барои ҳамқа шумо ин хелиёро фақат мара бугӯ ки бобои лангарӣ, инора усы кун, кори занакода надро, усшон ки ҳамин мардакош мардак бори бихоҳанд қатид гап задан, бибро, қатишон ҳаҷара ҳуҷур кун. Ман тайёрам всегда. Мардакои мардакш қади, занак сифаташ қади не, гумешга. Ардак сифатоша гумш кусука. Ям хеле бачаёша. Оҷон. Дай раҳи чоки асабота вайрон када. Э не, ама нормально. Ҳоҷибо созам, ҳоҷибо созам. Алҳамдулиллаҳ, ама 100%. Бобои лангари пулота гирифтӣ? Не, оле. Пулоша бобоҷон, акай бобоҷон гирифта, бобоҷон. Бобоҷон хурд пулома, э бобоҷон хурд пулома. Пулои колеам хурд, пулои масҷидам хурди, сер намешада. Ҳоҷи, сер намешада. Сағира мезана, ол бузбала шида мезана да. Мара гап нест. Шери нар, ҳаминҷа гуфтестан, ки добмон, ки як 5 дақиқаи, 15 дақиқаем хел гап занед. Чӣ гуфтӣ, брат? Ӯ акора салом бугӯ, до саломи чӣ қар бугӯ. Гап нест, акаҷон, шумоям. Хуб, гап нест. Хуб, акаҷон. Лангари бо шағолӣ дорӣ, хуб мекунам. Дар муқобили шағол биромада гап зан наметавонӣ, тара гиҷоба гап занӣ чи охе? Решодат гап нест. Зинда бошӣ, шери нар, зинда бошӣ, зинда ва сарбаланд бошӣ. По-русски, брат, что-нибудь по-русски, брат, что-нибудь. Туда-сюда сделай, туда-сюда всегда сделаем, брат, не переживай. Мара доб ина телеграма, бародарҷон, бидроне телеграмада датанем тариб сураты кай шлоб медрой дурун да медрем, ҳаҷара ҳуҷуруш мекунем. Ту мошенники, хуб мекунам, хуб мекунам. Ягон гап дорӣ? Акай лангари, худат чӣ кор мекунӣ дар Россия барои пул ба даст овардан? Мо, бародар, дорам яду кори секретный дорам, алҳамдулилло, кор мекунам. Беномуси даюси. Ҳа, ки масъала ҳичиш да, парвардигор худаш медона, ки ки даюс. Агар ту даюс набошӣ, ҷайбрӯи гап мезанӣ. Ака, салому алайкум. Ака, салому алайкум. Ака, салому алайкум. Ака, хуш омадӣ. Буд, акаҷон, номеро тароӣ кунед. Номром, бародари азиз, ман дигари телефон ма дар хона мондагӣ. Ма ҳами субромагӣ омагӣ, хай, чанд қашид ҳамиҷа, ҳами хел дае ки ҳестем, телефон ма нагирифтам, шероина, телефоном дар хона. Мегум тони серавно, агар бинависонем, баъдан мерам дар хона, ҷавоб дода метавонам. Ҳозир ҳичи гуфта наметавонам, шероина. Тоҷикистон ба пеш, Кӯлоб ба пеш, Ваҳдат ба пеш, ҳамаи ҷоҳо ба пеш. Салому алайкум, ака. Салому алайкум, бобош, чӣ хелӣ? Ва алайкум салом, алҳамд, ака. Хата ишом як чеҳраи нуронӣ табинем, охи, субҳоналло. Дар раҳ рафтесем, камтар намеша, бобош. Абача, 100%, мо ҳам дар раҳем, охи. Саломатиё чӣ хеле, ҳама соз на? Алҳамдулилло, худоро шукр, на серавно тофти, охи. Куҷо даӣ? Ҳам тарафи ҳам граница да. Чо каде, роӣ кадену, бародар, роё не? Панҷта дигаш монда. Дуташа роӣ кади, на? Дуташ рафтан имрӯз, алҳамдулилло. Оё қатъиан водитель гузашта, на, общий ҳамаш? Ҳамаш, о, ҳамаш. Худованд раҳматшон кунад. Ҳамаш ами тараф, ай ҳар тараф буде, на, ай Ваҳдат, Душанбе, ай? Ай ҳар ҷо, ай Кӯлоб, ай Московский, ай Ленинобод, хеле ай ҳар ҷо да. Бо гуфтан, кадом тарафа дига дам, бо дидам аму чида видео да, ба фикрам, бобоҷон да. Бо дар тарафи чи, дар тарафи Ингушете, дар ҳамуҷа шидагӣ бояд чор нафар, чор нафар бо дар тарафи чӣ шидагӣ буде, тарафи Питер чӣ дора, бо не, воя номи дигаш мегӯянд, бо не, якта дигаш бояд, я номи дигаш мегӯянд, фуромӯш кардам. Ҳамуҷа чор бародар, акавдодар мезананд, ҳама хела чи мошин мепара, ҳамтаре ана дуташ насмерд мембра, дуташ дар больница ҳозир вазминанд. Не ки намедонам ҳозир хел шидаги рӯзи ид. Аллоҳ нигаҳбоншон боша. Хали карта парта ҳуй кардагие, на, бобош, барои рой карданшон? Барои ёра ҳо, ҳуй кардагием, ҳо, ҳуй кардем, вош дигар чиз накардан. Рости гап, гуфтам ки гуфтам, ки бародаро, чи хизмати шид бигенам, гуфтан, ака, гап нест. Хай, дига ҳоли ҳичим нагуфтан. Пак бечора ҳар чор шая хона будастаян, акавдодаро дата гузашта шидан. Барои вай гуфтам я пурсумтона барои ҳамун ҳафт нафарае ки гузашта буданд ку видеотона дидам дар граница будем. Алҳамдулиллоҳ амҷадем. Худо кунад амҷадем. Майлаш агане бобош, Аллоҳ нигаҳбон барори кор. Иншоаллоҳ. Худо нигаҳбон шеринар, гап нест. Худо нигаҳбон. Майл. Суми коля гиҷо шуд, суми коляра хӯрдам. Зинда бошед. Ме махд меброрам брат. Неста ягон кас ай панҷ. Шерои нари панҷ иҷа бисёр, ане шерои нари панҷ ами иҷа мешинанд тиха тиха нигаҳ мекунанд. Бисёр шерои нари панҷ. Ҳастай панҷои надидӣ уже нависостай ки панҷо ҳаста инҷа конечно. Боши лангари нари зинда бошем бародаро, зинда бошен. Алло баракатом та. Фархор чи фархориё бача, фархориё дар тамоми ҷо ҳастанд. Привет, привет, привет. Оля, привет. Салом, салом бачаҳои Волгоград. Ва алайкум ассалом шерои нари Волгоград. Ва алайкум ассалом бобош чӣ гапай? Ака душман душманам ҳеҷ чиро нагӯ. Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Хеле ака сози хубӣ? Дамаш гирифтестай, алҳамдулиллоҳ. Бобои лангарӣ. Лабай. Ами ба номи Худо ку Аллоҳ мақсад ай туву акай бобоҷон Аллоҳ розӣ боша, мақсад дар бари мардум ҳасте. Ин мардум як хелеш дар болои смент хова дуромада ҳамиҷа мардума пас мезана. Ку як тат шербача боше, як тат мард боше, ку бире дар бари як ту зиндара дар бараш рафта истода наметонӣ, тембули бо мурдара. Бире нуқа мардаке не бача, ай рӯи инами бахилимон, ай рӯи як ҳами як бор блогерҳои дигар миллатҳоро бине ки иш иша дастгирӣ мекунад. Шумо нахотем барои як ман ба худо чанд қашид мегӯм ҳамиҷа бубуром як бор гап занам, просто ман наметонам буромада. Наоборот якдигарта дастгирӣ кинед дар ҳамиҷа ай рӯи инами коротон ҳар рӯз яктата як гап хабар карда мебаранд, исида мекушанд, усида мекушанд, ки киш тоҷики худаш киш, ки киш тоҷики. Айба бидоне, шарма бидоне, валлоҳи қасам айба е. Наоборот шумо агар ку шумо агар бародаро агар мегӯянд ки агар мурчагон бибанданд бо ҳам иттифоқ, шери ҷангалиро бидаронанд пӯст. Шумо агар иттифоқ боше ку ҳеҷ кас шуморо ку бародар ягон кор карда наметавонад, на Кавказаш, на Мафказаш, на ягон зоташ. Не ки шумо бародаро ба худо як бародар камтар пешравӣ мекунад, бояд амура шумо бихезе як пешпоите, бояд як гапи қабӣ биге, бояд як э бача ҳамиам зану фарзанд доранд, зиндагӣ доранд, соат як ди шав нагуфта дар бари любой тад меранд местанд. Охай иам мақсад корам куна хорошо инамиҷа бидрояд, ягон суман кор куна. Не ки охи э бача чӣ дар кор як гапи қабе гуфта. Ай дастат як кори хуб намеояд, як кори гандата накун. Нисбати бародари тоҷики худат накун. Э мардум, ба худо як бори дига мегӯм иттифоқ шавед ки валлоҳи қасам ку ай даст рафтесин, ҳама ҳама ай даст рафтесин. Иттифоқ шед дар ҳамин шаҳри Рустам, дар ҳамин Тоҷикистон, дар ҷое бошӣ набошӣ, даст якдигарта бигӣ. Ба худо қасам инакда мешинӣ як тоҷика киш мегӯянд ку ови дидат мерезад. Нахотем ки бародари як ҷода мери мешинӣ, як кафеда мешинӣ, як чиза мешинӣ ку бародар динам хеле тарафи я намуд нигоҳ мекунад, мегӯӣ ки амура падарша кишта бошӣ ё модарша кишта бошӣ, мехеза як намуде нигоҳ мекунад ки мегӯӣ аму қарздор бошӣ. Дигар миллатҳоро би як бор бобои лангари мо дар ҳамин мақсад под Москваем ҷанг шидем кати чечено, кати чечено ҷанг шидем, айби ҳамун чеченси худчон буд, бо ҳамун одамои худчон омадан мақсад ҳамунҷа гуфтанд ки ӯ миллате миллат нест, мегӯяд ки тарафи миллати худаш даст мебардорад. Ҳамун миллати худчон гунаҳгор буд, бо дар ҳамун ҷа задан моро гунаҳгор боварданд. Барои ҳамун агар ки мо ванҷӣ нагем, кулобӣ нагем, душанбегӣ нагем, помирӣ нагем, хуҷандӣ нагем, ҳамаи мо як шавем, ҳеҷ вақт э бача оянда бире дар Тоҷикистон уқа ғайра доре, уқа чӣ доре, бира як завод соз ки ҳеҷ чиз сохта наметавонӣ, бира ба модар та як Мошинкаи дарздӯзӣ биги 10 та кирта бидуза, бираб дар ҳамун корвон биги, зиндагита пеш бар. Меои то кая ғуломи урусо мешине, бародару? Накунед, валлоҳи қасам, айб. Бародару, илтимос, аяма ҳамин бародаран зану фарзанд доранд, зиндагӣ доранд, не ки шава шав нагуфта, рӯза рӯз нагуфта дар бари шумо рост истодагиам. Алло ай ҳамат розӣ боша, ягон гапи хато гуфта. Саломат бошӣ, шеринар, Алло баракатта, Худованд дар умру ҷон баракатта, Аллои меҳрубон падару модар тамри дароз бита. Саломат бошӣ. Раҳмат, бираҷон, дуо кунед. Зинда бошӣ, иншоалло. Алло баракатта, зинда бошӣ. Шеринар, анаи суханое ҳаста, ки алҳамдулилло, одам медонӣ, одам мотиватсия мегира, мефураш, ки ҳами короша ин кай бубуҷон калтакела аст, тамошо дора, тоба кам худора кинои чӣ тамошо дора, э али домлозиё во шава чи шав чи шава шав шава мега, ин лангарӣ барои пул мекунад. Аки хай, бародаро, и мнение шумо, ман шуморо якумш ки шуморо мнение тона дигар карда наметавонам. Шумо ҳарчанд ки чизе ки бигӯен, наген, шумо бисёриёт, чӣ хел бигӯм, бародаро, намефаҳмед. Барои ҳам қадар Аллоҳи меҳрубон худаш медонад, ки чӣ гап аст, чӣ гап нест. Эй шайтон Тоҷиддин, саломат бошед, машааллоҳ, саломат бошед, бародарон. Бидроен, шероинар, ягон касаки дигар боша, марҳамат, бидроен, лайкакотуна бизанен, бародарон, бизанен лайкакотуна, подписаться кунен, фақат ҳаҷара ҳуҷурш кунен, ами ҳаҷара ҳуҷур, акай буҷон, ҳаҷара ҳуҷурш кунен. Акай лангари, як боре мардум бугӯ, ҳамин гапат интересно. Оли мегум, е мардум, оли мегум, иншоалло. Фаромӯш пули коля ку, абача, се видео ҳами хел партофтум, пули коляра ишонтон додум, надиден. Субҳоналло, намедонам дигар чӣ тон бугӯ. Дамаш гирифтаистам. Дамаш гирифтаистам. Анҷа пули коляра одих кестем, одих кестем пули коляра. Ай, чӣ кор кунем, шери нар? Мегум, ки бародарон, нахӯрдам, боварам намекунем. Мегум, е шери нар, ман нестам ҳам хел сағира, боварам намекунем. Чӣ бугум дигар? Маҷбурам, маҷбурам. Шумо мара ҳамин хел чиз мекунен, баҷурта мегӯен ку, ман бояд як чиз кунам, ки шуморам ҳаме айтон кунанда. Барои коля баромад, барои коля чӣ баромад кунам? Коля як бор амакиёш як бор оташ гуфтанд, ки биям, бача сум пумша нагирифт, мо як бор зангш бизанем ку, ҳамин гирифт, сумша нагирифт ку, як бор дар бараш чих месем. Мо аввал гуфтем, дар бараш чих месем. Як бор гуфтан, не, нагуфтану. Барои чӣ ма бугум? Чӣ бугум? Ҳичи намегум. Ҳамин дидем, ки ҳамин ҳар кас худам мегуфта, дастаи ҳар кас худам мегуфта, худам мегуфта. Шероинар, ба худои аудитория, ки оз дама айку дар як одами сумкоркун боша, ҳамин хел суми кор мекуна, ҳамин хел суми кор мекуна, ки ҳамин байни ҳамин 4-5 муддат дар тай пош мошини чӣ мебинена. Алайкум ассалом, алайкум ассалом, алайкум ассалом. Чӣ дора, субҳоналло. Дорубшо, бародар, алайкум ассалом. Дар байни ҳамин 5 моҳ, 6 моҳ ку последний модель мошина дар тай пош мебинед. Просто ман ҳамин хаяка, Аллоҳи меҳрубон ҳамин роҳ да бурдаймон, ҳидоятмон кардай, ҳамин роҳ да бурдаймон. Парвардигор мегӯяд: хизмати бандаҳои мара ка, зиқ наша, бобои лангарӣ, ҳамаш мешавад. Барои ҳамон қадар коми чизе мегӯя, намегӯем, гуфтан мегирем: ман парвардигор дорам, тамом. Ина, бародаро, ссылка дар поён, бидроен, рост берун биброен, аҷара ҳуҷурш кунем. Раҳматулло Нодиров, биё, акай Раҳматулло, биё, акай Раҳматулло, салому алайкум. Алайкум ассалом, сози, ака, темҷи? Алҳамдулилло, худоро шукр. Худат сози, бародарҷон, хуби, кӯракот хубай? Меша, шукри Аллоҳ, соз, ака, тен шо кади, чӣ ҳол дорӣ? Тенҷ, алҳамдулилло, бародарам, алҳамдулилло, худоро шукр. Шумо хубен, тенҷин, кӯрот хубай? Ака, ҳама соз, ҳама тенҷ, ака. Гуфтем, я пурсемед, мо ҳами подписчик ои хитем, ака. Саломат бошӣ, бародарҷон, саломат. Бошӣ, дар ҷое бошӣ, Худованд нигаҳдорат боша, ака. Саломат бошӣ, бародар. Худованд нигаҳбон ака, гап нест. Хоб акаҷон, гапат надорам шери. Ба пеш ака фақат. Иншоаллоҳ. Иншоаллоҳ, иншоаллоҳ. Куҷо номатаро кунӣ? Бачаҳои ПМК, ПМКаш куҷо ҳай? Ба худо мегӯяд дружно нестанд тоҷико, ҳамаш ман гап зистам, хоб кардам ки марҳамат хоб кун. Э бародаро, чӣ кардем дига? Саломатиё ҳама хубай, тенҷаи кору буракотон ҳама ништиягай, шерои нар. Ку бубурен, бубурен, як чақчақ кунем, як машварат кунем. Биёем ку як машварат кунем, ҳамин бобоҷонро хобкунӣ намонем. Бобоҷон мега, акай бобоҷон мега хоб кунам. Акай бобоҷон мега хоб кунам. Биёем як машварат кунем. Бачаҳои Абдураҳмони Ҷомӣ. Зинда бошен шерои нари Абдураҳмони Ҷомӣ. Салому алайкум, братан, гапат надорам. Саломат бошен, зинда бошен. О, салому алайкум. Салому алайкум, ака. Ака, салому алайкум. Ака, салому алайкум. Ака? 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 Гап намезанам, ара. Инҷа биромада гап назистай. Чиш бугум? Хоб, ё. Акай Лангари, салому алайкум аз шаҳри Казан. Ва алайкум ассалом, шерои нари Казан. Бобош, брат, ба пеш, зинда бошӣ, зинда бошӣ, зинда бошӣ, зинда бошӣ, шерои нари панҷ. Зинда бошен, акай Лангари, ҳамин блогеро ранги шумо ба инсоф мешуд, олам гулистон мешуд. Ака, не, блогерои хуб ҳастанд, алҳамдулиллоҳ. Блогерои хуб ҳастанд, аксарияташ блогери манфиатҷӯай барои худаш. А так блогеро бисёранд. Блогеро бисёр ҳастанд, блогерои хубам ҳастанд. Ана бисёриёш манфиат барои худшон. Кор нест дар Челябинск. Бародар Челябинск намедонам. Бародар, агар дар Челябинск кор дошта бошад, бародар кор. Ва алайкум ассалом, бародар. Ва алайкум ассалом. Сози хуби бобои Лангари. Алҳамдулиллоҳ, ака. Шумо нағзен, хубе, саломатӣ хуб, тинҷ. Гап за, ака. Барои ки як реклама карди, студентский билет реклама карди, мардум фиреб кардаиса бобо. Ҳамира пулша ки ҷавоб мета? Вақте мо пул мегирем, мепартем, давай мардум фиридагиай, ки ҷавоб метиҳаи сума? Ҳамин вақте ки дуромади Пула гап мегира, задӣ, мардума фиреб карда, сумша наметиҳа бобои ки Лангари. Кияю? Кияю? Наму рекламаша худат кардагӣ, худат номероша мондагӣ дар Гӯш кун, бародар. телеграмат. Гӯш кун, бародар, гӯш кун, да? Гӯш кун. Вақте ки дуромадӣ гап задӣ, хуш ба ҳолат. Молодец, бародарҷон. Ана иҷа як дақиқа ишон мутеда, ман бибинамад. Хуш рӯ бибинамад. Ана биё по факту бирем. Кадом номер ай куҷо гирифтай? Да куҷо ҳай? Биё по факту гап зад. Хеле не ай дар телеграма. Телеграма да чӣ да? Номери ки да? Ки да ту сум партофтай? Чанд сум партофтай? Хоб, биё гап нест. Чӣ ба агар действительно ҳамин хел бошад, сад ҷони худо, чӣ ба дар кор шава, двойной бармегардонанд. И гирехту нига кун. Куҷо мегрези, хе мардаки хуб? Куҷо? Куҷо мегрези? Бародаро, охи куҷо мегреза ина? Вақте гап гап медозанд, бояд гап зана. Барои ман 100% мегӯм, ки бародаро, ман барои навси ҳароми худам шида никогда в жизнь намехезам як бародара дар як мушкилӣ дучор кунам. Ман намекунем ин корора. Бародаро, шумо ман намедонам, шумо насколько мара доверять мекунен, доверять намекунен, лекин ман ин корора намекунам, бародар. Ман реклама кардагиам, ман намегӯм накардам, реклама кардагиам, вай мардако дар коршон ҷавоб мегӯянд. Пожалуйста, биё ту мара бигӯ, ки дар куҷо. Барои чӣ дурӯғ мегӯй? Дурӯғ мегӯй, мебурой, мегрезӣ. Мирғӣ дар кор нест, мирғӣ кардан дар кор нест. Бубро конкретно, бародаро, инора ма э инора ма аз соли Қуддус медонам. Мардбача занг мезана, хича ишор мета: ака, манам хеле кор кардам. Дар куҷо? Фалон фалон ҷода. Ай кадом номер? Дар кадом телеграма? Субҳоналло, ин баъзан вақт занг мезананд, бародаро. Баъзан вақт занг мезананд, мегӯянд, ки ака, мегӯм, ки ҳо, мега, мо айму канали ту билет харидем, айму телеграмат билет харидем. Мегӯ, хоб, баъд мо билет харидем, суми моро надодестай, чӣ кор кунем? Мегӯм, ай куҷо билет гирифтӣ? Кадом номер? Ай кубу кобиё? Мега, зангиш мезанем, дигар номроша намебардорам. Мегӯм, ай куҷо гирифта? Инам тай комментарияда билет номроша партофта буд, гуфт, авиакасса дорем, мо ҳамуда сум партофтем, ана билетомона роӣ намекунад. Хуб мекуна охи. О ту тай комментария ту куҷо нигаҳ мекунӣ? Дар уҷа 4-5 ҳазор одам дар уҷа иш иша менависонад, дар ӯ дорум примашеникай. О барои чӣ ту дар уҷа мераҷис мекунӣ? Ҳа, як шахсе бигӣ, ки лицош намоён бошад, бишносиш, бидониш. Айнан инами мавор, ина ман реклама мекунам, авиакасса дорам. Хоб, бародар, марҳамат, ягон фандат кардан, ягон чизат гуфтан, обращаться ки, ҳал мекунем иншолло ба он. Хеле не, бобои лангари. Ман дар студентский билет кардам, фанд кардан, сума мегирану мегирезанд. Ты худат худта фанд кездай, братан, ты худат мошенники ҳастӣ, тами хеле фитна меандозӣ. Як ты хиёл мекунӣ, ки ба як калима гапе ки биромадӣ гуфтӣ, мардум мара ягон ака шумбинӣ мекунанд. Ҳамин хел гапе гуфтан, ҳамин хел гапҳое гуфтем, ки ягон гап намонд. Ана ҳамин хел. Чиба, бобоҷон, чиба ном бобоҷон дар номеро шумо, бародаро? Бобоҷон, мо ҳамун чиҳота мерем, уси миёем, иси хаиҷа ака камтар чай, может, ба ҳамин хотир боша. Шерои нар, 600 нафарен, 600 нафар, 600 нафар подписаться кунен, дар лайк лайк бизанен, чётко чётко бинависонен, хушру хушру бинависонен, ки ами кайф кунам да, бигум, ки бигардам то шерои нар. Э, не, шер нар ҳеҷ корш намекунам. Муҳаммад, Муҳаммадҷон, Муҳаммадҷон, бародар, не, просто инои тари бисёран, бародарҷон. Ино инора ё балаболан, ҷура балабол. Ҷо ма ма виноватам, субҳоналло, мебуроя, қадима гап намезан, лицоша ижо намендам. Ино нами хела шер нар. Ино инимиқа қувват доранд, инимиқа мардбачаанд. Ку ҳаста ягон мардбачаи дига, бубурем, суҳбат кунем, чақчақ кунем? Ты кто? Ты кто такой? Я человек. Хороший человек. Бобо, дар ҷои шумо шава? О, дар ҷои мо шава. Дар ҷои шумо шав нест. Добавить кун. Бародар, ссылка дар ина поён дар медрой, рост телеграма, ай телеграма шоб меҷихи, соединить меша, меброи немиҷа, чақчуха мекунем, ҳаҷара ҳуҷур. Ҳаҷара ҳуҷур мекунем, а? Акай бобоҷон, ҳаҷара ҳуҷур мекунем. А? Ҳаҷара ҳуҷур. Мегум, ҳаҷара ҳуҷур кестан. Чо кард кия? Бародаро хати ҳамҷа мегум, ҳаҷара ҳуҷур. Ну, хороший никто не любит. Это понятно, это есть факт, братан. Это есть факт, конечно. Вот, поэтому меня никто не любит, все меня ненавидят. Вот из-за этого. Ну, ничего страшного. Пусть Аллах любит меня, остальных ничего. Все будет хорошо, иншаллах. Иншаллах, все будет хорошо. Вот. Урусӣ қади гап занам, бародарон. Шери нари. Зинда бошӣ. Зинда бошин, зинда бошин, зинда бошин, бародаро, зинда бошин. Э, тела бардор. Рохи чӣ бане? Алло. Бобои Лангарӣ, як бори дига бахшиш. Ана аму акай Бобоҷон аму да пешта? Оре, инҷо дих кешта. Акай Бобоҷон, маро фаҳмидеси? Бале, ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Аму ана оли ман номерои хита ака ма дарои ки ма аму Рустами кале ки нисбати ту видео кардагиай ку, агар ки ягон ссылка е боша ки голосовой и пештарара восстановить карда шава, голосовой и пештарара восстановить карда шава, ӯ чӣ хел омада да ҳами ҷа, мо да ҳами под Москва вая регистрация кардагием, чӣ хел сума мақсад вай кардагиай, чанд моҳ давондагиай, дар пеши одамо моро мирх кардагиай барои 5000. Анаму голосовой ро восстановить карда шава, агар ман ҳамаи ҳамун суратҳои регистрация ш, голосовой ш, ҳама чиш дар ҳамун ватсапам ҳаста, ман ҳамаша ака дар ту мегирам, рӯӣ мекунам, бигӣ мо мардум бинанд, ӯ бадбахт. Эвра ҳеч наген, ӯ дигар дар жизни ш видео намекунад. Номерта бугӯ. Иҷа охи ака номрои маро мегирам бисёруш, ман чӣ хете дар отдел навай кунам, рӯӣ кунам? Номери мана бинавис. Озбес. Ӯ дар жизни ш дигар видео намекунад, мардак. Чанд ака номеро? 937. Ора гуфтам ки вай та ба шохи гов ҷанг. 733. Та ба шохи гов ҷанг надор. 937 733. 700. Аҳа. 93 93. Бародарои, бародарои, ям мошин хардим, мошин майшонтон битум. Ҳози зангш зан ака, ҳози буромадӣ зангш зан, бугӯ бобоҷон ҳози масъалаи регистрация қатъӣ гуфт, занг бизан, суҳбат кунем, аммо аслан бояд мо ба худо супордагем, худо ҳидоятшон кунад. Ӯ дар ҳаёташ видео намекунад. Чиш ку, занг бизан. Бародаро, мошин майшонтон битум. Ҳози ака занг мезанам. Ҳеҷ ка намега ҳавои шумти. Нишон бити, ҳо навишта истодам. Бародаро, мошин майшонтон битум. Не мега, нишонате мега. Чишмат накран мега. Ҳо навишта истода. Дӯстоно, дар граница ем, касе дар ҳамин раҳе биё, иншоалло суҳбат кунем. Биёен, зарулён, зарулён диди акай бобоҷон. Иҷа борон буридеста. Салому алайкум. Салому алайкум. Алайкум ассалом. Чӣ хеле, бародар? Худо ба шукр. Ҳамин барои акай Бобоҷон як гап доштем, гуфтем ки ҳамин акай Бобоҷон ҳамо Метова, бародаро? Бародаро, метова ё наметова? Поздравить намекунед? Муборак шава. Худо муборак, шумо дам тааллуқ дорад. Ман як мошин ҳамин акай Бобоҷона кофтесам, занг мезанам барои ҳамин дору заказ кардем, ӯ як бачаак мебардора. Ӯ гап намезанам, мегӯм ҳамин қатъи худаш суҳбат кунам, яда дору дар кора бояд рӯӣ кунад. Тамом, ҳозир ин акай Бобоҷона мегем, чақчуха кунӣ. Вай тарафи Нижний Новгород занг задесем. Ана, шунавед, ака. Салому алайкум, бобош. Гӯш мекунам, ака. Ҳамин барои дору пору мо занг задем, яду бору шогирдта пурсидам, гуфтам ҳам номроямро бите, мақсад дору дар кора рӯӣ кардан дар кор син Нижний Новгород, ӯ ман номроша дода наметунам. Занг задагиям. Худо ҳифзат кунад, акаҷон. Ай пули колия гирифтам. 93 93 қатъи занг зан, ҳозир гуфтам ку. Иншоаллоҳ суҳбат кунем, ака. Бобои Лангари, як сол шид дар сайти ту дармаданиям, бо ҳамин гапот ай пули колия гирифтам мега. О хай, чӣ ҷо мегӯм, мега ки 50 да 50 кардим, мегӯм не, ай пули колия гирифтам. Гӯш на ки ба худо ку, ман ҳамин фақат сайти ту да медром, ҳамин разбор ай ку, мегӯм ҳамун чӣ ном дора, як ранги авро ҳайку да дигар шаҳрҳо ай гап мезана. Нум шафромуш кам як рӯз қатъи ҳамин бобой ки гап зада ини ҳоҷӣ қатъи ба худо гуфтам ҳамин ҳоҷӣ охи чӣ гап та ҳайф мекунӣ даҳаму одам ӯ ранги авро ҳайхидаш. Ки бародар, бия суҳбат кунем да ҳамин масъалаи Колия. Меган як сухан мекунам, тамом. Бародарҷони азиз, Колия бародари мо, мо нун шикастем, нун хӯрдем. Мақсад ҳамин хел аст. Одами мирдаву мирдагиаву паси панҷара рафтагӣ ай пушташ гав намезанӣ. Аммо бачаҳои кӯча мегиранд хучона ё ки дар кругш будан бародаро ё ки аҳли байдаш. Якумаш ки ҳайфи падару амакиш. Ман иншоалло як видеои хуб шу мекунам, ман таҳқиқшу намекунам, фақат мегӯм ки агар ва инсони хуб мебуданд, ҳамун авлоди Колия таҷик бигзор бираса и гапи ман ба ваю тамошо дошта бошанд, авлоди хуб мебуданд, агар ки фарзанди во беақлӣ кард дар ҳолате ки ва ай зиндони як кар номаълум дар кадом ҳолат як кардагӣ, шояд ягон кас маҷбурш кард ва мо намедонем, фаҳмида меомад, падараш дар бари ман мешишт, мегуфт ки э бачам, ҳамин фарзанди мо ҳамҷа беақлӣ карда, дар ҳақиқатан сума мо гирифтем, ина мо ина сумша гирифтагиём. Э бародарои азиз, фарзанди мана бибахшед, ман айтани май бахшиш мепурсам. Ҳамин темара мекиш, падараш накард. Ман голос кардам ки ба хотири худо, ба хотири қиёмат, э бародаро, биёед дар барм амакиша як видео куне ки шумо ҳақиқата гап занед. Наомадан, накардан, дар ҳолати ҳақиқата медонистанд. Ё ки агар мегам ман бачаи кӯчаам гап занам фалон, бояд ҳамун бачаҳои кӯча, ҳамун рафиқоша роӣ мекард ки э бародаро, ман нисбати бобоҷон ё ки фалонӣ фалониш сомнение дорум, бире о ҳиҷомаи бобоҷон нашудааст, ачота учота бигире. Агар ки дар ҳақиқатан ҳамин хӯрда боша, ана баъд чанд қад зану фарзанди бобоҷона душном мекуна, бикуна. Агар ки не, хеза мард бача бар ин шава душном куна, дар ҳолати публичный душном када. Аммо ин время ҳамаро нишон метиҳад, иншоаллоҳ. Мо ба ҳеҷ ка кор надорем. Худованд ҳамаи моро ба рост ҳидоят кунад. Худованд ӯ бародара ай ӯ зиндон ба хотири ҳафт фарзандаш озод кунад. Дига мо кор надорем ба ягон зоташ, ки чӣ мега, намега, парво надорем. Мардум бисёраш инозем 99% дар хонааш ён боша, миннат намекунам. Аммо мо як ҳафта шид ба хотири миллат, ба хотири мусалмон, ба хотири тоҷик дар ҳамин раи границаем барои ҳафт бародари гузаштагӣ, ки имрӯз хай уна хеш таворш омадан, дуча гирифтан рафтан, хай рафт. Ин 5 дақиқаш монда, фақат соати 8 бояд бигирем. Худованд нигаҳбон боша, бародари азиз. Хуб. Охе, мардакҳои ҳақурат мекунанд, чуа точкаи хита медунанд, чуа намеоянд ба сарта пеша? Охи, ман ягона блог лангаре лангария чени ман доступный нест. Ягона блогера ки доступный дар ҷои корум биёе охи. Лангарира медунанд, даже номрошва метия, чи ба зуро намеоянд ба сарша, пишти экран гап мезананд. Чо кунем, акаҷон, мо ба ҳеҷ ка кор надорем. Ҳеҷ кор надорам ба ин коро, зурум намерасав, кор надорам. Хайми шумо да гап неста ки неки ҳаму бачаҳа ки гап зад қатъи да эфир як бор гуфт барои бачаҳои қишлоқӣ, мақсад гап зад, ман бачаҳои қишлоқӣ да айпишум. Бугу руд сиё, охи бачаҳои қишлоқ да ФМС хованд, чуа я намеои хабаршу бигирӣ, чуа ягон чишу роӣ намекунӣ? Я передачкашо кунем. Э руд сиё, бугу дар чун гиҷои айпишти бачаҳои қишлоқ гап мезанӣ охи? Шери худо, шери худо, биё вай чум дар гиҷо эфири бародара як касга ғайбат накунем дар ҳами 2-3 рӯзга рамазонай. Охи, як сол кофтес ҳамина, як солда нав дирмадам ин ҳамун бачаи қишлоқ холӣ куна. Ман ина бачаи қишлоқ биёям, ёрдам, ина бачаҳои қишлоқ биранд, мегам айпишти бачаҳои қишлоқ қатъи ту мехеза, разбор мекуна ку, биё ФМС гап зана. Охи, ӯ масъалаи мо уҷа видеои дар дигар тема буд ва ё ҳамун порчара бурида будам, бародар. Ҳозир ина бировардааст уну бачаҳа ки дар дигар шаҳр ҷанг карда буд, занаш узбек буд, чӣ буд, унура бо дар эфираш бироварда доказа. Охи, бугу чӣ кор дорӣ, иқа фитна медозӣ охи, ту да чӣ охи, ту қамарда ки биё да Москва крутить ки охи бачаҳо. Ҳамура чӣ гуфтагай ҳамуҷа, брат? Ҳамура тамошо кагиен, чӣ гуфтагай ҳамуҷа? Ман тамошо намекунам, ба худо, бародар, тамошо намекунам. А бача 36 минут видео мекуна, як соат видео мекуна, ман намекунам тамошо. Ӯ худаш занакай, худаш занакай, эътиқод дора қатъи ҳами занако кори занакиша давом. Гу э ма ҳами хадам, ма ҳами хадам, онашо мара ҳами як навор мекунам. 6-7 минут мешава, амура ел еле тамошо мекунем. Ай киҷо ки ягон ҷо шабо ягон ошибка накунем, ягон мо тамошо намекунем, шерина бовар ки. Худо бизанад, охи мембари бугу граница биёй, охина я одам тароӣ кунӣ, ёрдам куна. Я одам занг мезанад. Барои омадан, барои рафтан, барои барои регистрация. Бари братанода истодан кун дар кора кун. Одам дорӣ? Во пишти экранга ба худо як сол шид дирмадесам, на ту доб мекунӣ, на акай Бобоҷон доб мекуна. Мегум амёра чихе биём гап занам? Як сола гап ҳаст, ака ака қаҳр мешавад. Ҳамаш 100% шери нар, ҳамаш хуб мешава, парво накун. Охи кадимеш, охи биқай адресота дора ӯ қазура, биёя Москва, қатид гап зана ку. Не, ҷура, не, не, мо ҳам зур нестем. Дар ҳолате ки мақсад туҳмат мекунанд, боломон туҳмат мекунанд, марҳамат, ҳо, биёян, гап нест. Мара мегӯянд биё дар эфир занакҷанг кунем, ман занакҷанга нағз намебинам, ҷура. Ҳамун чӣ ном дора? Як бор номуша мегуфти ҳами. Номаш. Саломаш рӯй мекунам, не ки серавно гапа гӯш мекунад анҷа. Таваккалшон ба Худои таоло, ҷура. Э, Худо бугу бизанад, охи ай пишти бачаҳои қишлоқ мехезам, гап мезанам, рӯд сиёҳ, бугу биё як ҷо бачаҳои қишлоқа ҳолша бибин. Дар чун ҷо феъли занаки тақати занако корфармудеса. Ҳамин бародар нависондааст, ки чанд бор уже нависондааст бародар, биё, ман мехонам ҳамин чизра. Чӣ ба шумо Далер официально як бор пеши пеш ираша намегирем, ки суми ғарибора хӯрдестай дар бозиёш дар Ютуб? Илтимос, алло, нигаҳ ку, гӯш ку, бародар, ман намедонам номи ту чия, чи аст, нест, ту ки, чи, бародар. Якмаш ки бибро ин иҷа, ина мардбачавори бибро, немихел бибро, гап занем, якмаш. Дуюмаш ки по факту биё гап занем. Сеюмаш ки ранги Далер як дунё ҳай, ҷура, ранги Далер як дунё ҳай. Накунен, чӣ ба бозӣ мекунен? Барои чӣ бозӣ мекунен? Вақте ки бозӣ ки кардӣ, қиморай, бой додӣ, ҷура, дига ай пасаш нашавад. Вақте надорӣ ҳунари бозӣ кардан, надорӣ, ҷура, нак бозӣ нак, вообще бозӣ нак. Вақте ки бозӣ мекунӣ, шерпаланг, дига ай пасаш наша, ҷура. Қимор уже понятно чи ай, худаш худ прекрасно намедонӣ, бародар. Айя дар кор нестад 100 бор бинависонӣ, ки номи Далерат ман надидам, ман ягон корша надидам, ман надидам, ман намедонам чӣ хел фан карда. Марҳамат, бибро, доказать ки хеле чанд та буд ранги худат мада биромадам, Ватсап да дуромадем, бозиша фаҳмон, ки немихел намихел, ягон гап нагуфтанд, ҳамаш гуфтан: «Ака, мо фаҳмидем», хита бироман бирафтанд. Так что хеле накиширинар, ман ина ҷош намегумад. Э, ҳози бо ҳамин хита мегӯянд, ки биё бибро фалонира гап зане, ки меброи гап мезанӣ, бо ҳамон одамои гуфтагӣ бо тура виноват меброранд. Медонам, барои қадар шери нар намефурам, гап задан мефурам. Ягон каса Мошина тутаки бугу, ай пули ҳамо ай. Ҳози водителем, ҳози водителем Бобоҷон шидагиай. Алҳамдулилло. Худо нигаҳбон ту боша. Ба худо ку ягонташ наметуна итарӣ карда, бай пишти экран гап мезананд. Зинда бошед, шерои нар, иншолло ҳамаш хуб мешавад. Дағмон шумо дағмон дуо кунен, шумо ҳам главный дағмон дуо кунен, ҷура. Ҳамин намозакта ки хондӣ, бугӯ ки: «Парвардигор, бугӯ, ҳамин бародари ман бобои Лангария нигаҳбон бош, Худоё, аз таҳмати ногаҳонат, аз ми бандаи ҳозиразамонат, Парвардигоро, нигаҳаш бидор. Ин ҳамин бародар ҳадди ақал дар як рӯз, дар як намоз дар ҳаққи ман дуо кун. Иншолло, ба амри Худо, и барои мара як давлата, ширинар, иншолло ки». Мо ҳамин дуо менем, ки душманота Худованд чишмшува кур куна. Э, душмано бачалоко курам бошанд, мебинанд. Курам бошад, чишмошува. Ба худо, як сол шид аз сайти худат мегум, бидром як суҳбат кунем. Ина дидӣ, Худованд рост гирифт, чӣ хеле нав ҳаминҷа ман навистам, ки э, чӣ ба акай Бобоҷон мақсад чӣ намекуна, номрош да ҷавоб наметия, хондиву. Саломат бошин, шерои нар, саломат бошин. Худованд ҳар ҷое ки бошен, сарбаланд ва хонаобод бошен. Зинда бошин, шербача. Хеле якай ки саломатӣ чӣ хеле, бобои Лангарӣ? Алҳамдулилло, чӣ хеле, брат, сози хубӣ? Ина мо ҳам як блогер дорем дар ҳамиҷа. Блогер аям? Алҳамдулилло. Алҳамдулилло, бародар, худоро шукр. Шумо хубен, тинҷен? Беҳтарин, беҳтарин. Дуо кунен дар ҳаққи мо, мо ҳам дуогӯем дар ҳаққи шумо. Иншоалло, мо ҳама вақт дуогӯем, шеринар. Мо ҳама вақт дуогӯем, дуо мекунем, иншоалло. Зинда бошӣ, зинда бошӣ. Бовар кун. Хоб, бародарҷоно, худо нигаҳбонтон бошад. Гап нест. Э, бе қачақчақ кунем охи. Ягон кадгара доб ку, бо хати бо чақчақ ки мо миннатдорем. Э, бахдо, мо барои нами мешинем ку, мекунем, просто мегӯем, қати ту чахчах кунем. У мардум ку бисёр гапҳои ҷа менависанд, ман нигоҳ намекунам, чӣ менависанд, чӣ кор мекунанд. Бачаҳои киҷоен? Ватана якҷошен? Бачаҳои Қирған, Калхозобод, Кулоб. Шерои нари Қирған, Калхозобод, Кулоб ба пеш, ҳаҷара ҳуҷурш кунем. Э, брат, тира ку. Саломат бошед. Якумш ки худованд нигаҳбоная. Ӯ меган ку мара шикаста битонӣ, мешканем, леки духмана метонӣ хидамуи, брат. Бале, зинда бошӣ, гап нест, брат. Э, иншолло, во мехӯрем. Ҳамин дафъа Москва биём, миём ҳамҷо, ту як бор миём. Лабака. Салом, Лангари, салому алайкум. Кадом одам дар Тикток хабари бад гуфт, бовар накардам, канала даромадам, сух саломат дидам та хурсанд. Саломат бошӣ, бародарҷон, саломат бошӣ. Акар гап мегам, вози ман дармадам да як канал, гуфтанд ки ҳамин бобои Лангарӣ чӣ коре кардааст. Ки боша? Апай кияем? Лаҳзаи гору. Сигнали мошин табиҷиқ бишнавем охи. Шеринаре, натури шеринарай. Гап не, зинда бошед, шербачаҳо. Лаҳзаҳои нугор ҳамин апай ки бошад? Як рӯз меоем, ами як бибинем дар Москвада. И ҳамин апай қанди ма будай ку. Апа, сози хуби, саломатӣ хуба, апа? Манам апай Гулбиби, ма апай Гулбиби, сози хуби, апаҷон, саломатӣ ҳама хуб, тинҷ? Ҳамиҷаем, бидроя ҳаҷара ҳуҷур ка, апай Гулбиби. Бидроя суҳбат кунем ба воситаи. Апа, наметавонӣ Телеграм хати биброй? Биё ку, як Телеграм хати биброй, як чақчақ кунем. Апай ма шери нарай. Э, ай мардакҳои номард, ҳамин занакҳо хуба. Э, конечно. Привет, привет. Я хеле чум чӣ. Овоза кардан ки, овоза кардан ки бобои Лангари буда, апай дар омада, види, интерес карда. Значит, диди, нигаҳ кун ки як апае ки весь дунё, алҳамдулилло, мешиносад, шунавида ки ҳамин хеле гапу чапай, нигаҳ ки интерес карда ки куби ҳамин додари ма чӣ кор кеста боша, соғ саломат боша. Алло баракат да, апаҷон, худованд ҳар ҷое ки бошӣ, сарбаланд бошӣ. Салом айноми бачаҳои ҳамадонӣ. Ва алайкум ассалом, шерои нари ҳамадонӣ, ва алайкум ассалом. Мегум, телефона накшам, чахчах кунем қа. Привет, привет, привет. Медунам русиро. Саломат бошӣ, апаҷон, саломат бошӣ, алло баракат, саломат бошӣ. Хайнам хеле шеруинар, чикор кунем дигар? Хай мешаве, зинда боше, зинда боше, ами. Саломат бошӣ, шеруинари ҳамадонӣ. Бугу ки акай. Имрӯз ду бародар буд, имрӯз ду бародар буд, дар московский роишон кардем, чанд бародаро хати, оле наворш мебуроя, иншоалло, ба амраи худо. Ами авария ки ғалда будан и пага бо айму ҳамадонӣ, ҳамадониам ҳаст, бу ай ҳамадониам бо пага мондагӣ бошам, иншоалло, ба амраи худо ана роҳӣ мекунем, иншоалло. Ҳамун рӯз ҳамо акай Бобоҷона тамошо кардам, қатъи ҳамун номар гап зад. Ба худо гуфтам, ҳам телефона майда майда кунам, бидром, ҳам дурунаш ҳамун номарда кашам, бирорам иҷа, неки рааш дур буда. Акай Лангарӣ дар канали ма баромад, ки Лангарӣ вафот кард. Ман дар видео фаҳмондам, ки ман дромам дидам, бародарҷон, ман дромам, бародар, дидам, гуфтанам хеле гап чапам хеле. Хондам сообщениёро, бисёр хондам, бисёр бачаҳо гапҳои пасту баланд задане. Накунем, бародаро, ин мардак гуфта ҷа дигар каса гуфтагия. Бисёр бародаро занг задан, дар инстаграмо гирифтан, чӣ кардан, ки ам хеле бобои Лангарӣ гузашта шуда. Хеле хайр гуфтем, ҷура, оли бо грузи мешавад, ки шумоани мешунаванд, ки мо мақсад. Эй, мурдан ҳақ, эй, мурдан ҳақ, ай бобош. Бале, 100%, бале. Бояд ай мурдан натарсӣ, ҳамеша бояд тиёр бошӣ дар мурдан. Алҳамдулилло, тайёрем, иншоалло, ба амри Худо, иншоалло. Ин мурдан дар сари ҳама ҳаста. Бобои Лангарӣ номи асосӣ чие, бародар? Номам Лангарие, бародарҷон. Лангарӣ дар куҷои Рязани? Ман дар ҳамин город будам, бародар, бародар Нуралӣ, дар ҳамин город будам. Ҳамин рӯз эфир кардам, ки ягон кас боша ҳаминҷа да бисёр чиз кардем. Ҳамин город да будам, бародар, ҳамин Рязан да, ҳамин город да будам. Бобош ба пеш, Анас, зинда бошӣ, бародарҷон. Бобош ай ҷои ҳамадониён, бобош? Аммо бовар кун, номои чишона фаромӯш кардам, шеринар, аммо номои районошона фаромӯш кардам. Московский чӣ гашта ка? Дитша гирифтам, бурдам, бародари азиз, дитша бурдан. Ана, худо хоҳад, пага ино шароӣ мекунем, иншоалло. Пага як тайдигаша май московскиай, ай муҳаммадониай, ана яташ ай Ленинободай, яташ ай Ленинободай. Ана ҳами дурундам, бачаҳо, як тайдигаш ай Душанбе аст, ай Кулоб, анам хеле дай ҳар ҷо. Инам хеле ширина. Баъд хайр, бародаро. Э, бобош, баъд мегам 50 да 50, ай дурӣ. Э, худо бизана, ту бугӯ, биё, охир ҳам метуни 50 да 50, биё кор ка, бугӯ. Як меган, шеринар, мега, ки ҷангал бехуг намешава, ки як михеле вақте и роҳ дар рафти, бародар, сангат мезананд. Э, и хуго охи хугои бегунаҳ бошанд, майли, хугои хидиам бо. Бахилӣ мекунанд, ай бигардамите, бахилӣ мекунанд. Охи ҳамиё. Хугои хидиам, бачанако, бахилӣ мекунанд. Шунавиден, чӣ мега? Эй, шербачо, гапту надорам, гап нест. Хугои зард нестанд, охи хугои сиёҳам бо ҳамтария. Бачанако, ҳами бо ай хидмонанд. Тавба каме, тавба. Зинда бошен, зинда бошен, бародаро, зинда бошен. Аки и оли ҳақ шувай тари нахӯрдай, брай, айдас чӯ бигирӣ, чӣ кор мекунанд ё? Оли ҳамаш хуб мешавад. Э, о, иншолло, худо хоҳад. Ое, иншолло, ин бачаҳо бачаҳои хубанд, оли мефаҳманд, оли хуб ай бад фарқ мекунанд, мефаҳманд, ки чӣ гап аст, чӣ гап нест дар дунё, ҳамаро мефаҳманд, иншолло, ба амри худо. Ҳисоби ёшишон кам-кам намефаҳманд, ҳар кас ҳаргап баргап мегап. Ай чилу субравам, баъд мефаҳманд. Умный дурака. Мегӯи, ай чил усу мефаҳманд. Ай чилу то мефаҳманд, ки худованд барвақт хоршу кагия. Зинда бошӣ, шеринар, зинда бошӣ, гап нест. Салом, бачаҳои Вахш. Ва алайкум ассалом, шерои нас. Акай Лангари, ма хата айаввал мешиносам, ба худо, шери нари, брат, фақат ба пеш. Саломат бошӣ, бародарҷон, саломат бошӣ. Бугӯ, ба пеш, ба пеш, конечно, шери нар, ба пеш. Худкишои бегонапараст. Хугои сиёҳ. Омадан. Тамошо ки, Далер официал. Э, биен, бародар, ами Далер официал да кор дори, биёед намиҷа, бибро, чахчуха кунем. Охи, чӣ дар кор дар амуҷа? Ҳамин комментарияда менависонӣ, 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 шеринар. Охи ҳамин Далер да меган, Далер ҳама вақт дар сайтиш мебуроя, мега ма дар клубум биёе, хемна бре қатиш гап зане бугу охи. Бре бугу амо аэропорт мия мегира ту буге ки ака суи мора хурда биё бутиму дар фалон ҷо ина камера дина чи биё сума бути метият мерай хунат бо охи. Ова. Аки ба ҳама конкурс бозӣ мекунӣ ки ҷон? Лабай? Ҳамин конкурс бозӣ мекунӣ, билет мегирӣ? Э, ҳамин интернета ба зур медром, ҳамин сайти худат қатӣ ҳамин хита гӯш мекунам, ай ҷои тариёша. Беҳтарин. Ман ҳамин я телефон дорам, ҳамин я ватсап дора, тамом. Лангари Қумсангир ба пеш. Ба пеш. Э, як бачак шар Қумсангир нест? Я бачак шар Қумсангир ай. О, я бачак шар Қумсангир ай амиҷа. Базан вафот кард, як бачак шар Қумсангир ай. Салом бачаҳои Дзержинский. Салом бачаҳои Дзержинский, ва алайкум ассалом бобо. Салом, салом. Бобо бобо знаки куркат чия? А не, спортивкай бародар, спортивкай, флашовни спортивкай, намедонам чи знаки чия? Акай уже знаки чия? Ҳаҷара ҳуҷур. Ҳаҷара ҳуҷур як знаке. Бачаҳои Дзержинский ба пеш. Мо ҳам дар Дзержинский ба пеш. О, бачаҳои завод салом гамара акокябур. Бачаҳои завод салом алейкум, бачаҳои завод. Я бор наёмаде ҳами тарафи Нижний. Нижний Новгород? О, миём иншолло ба ҳамратон. Миём. Ҳами Дзержинскида ҳама бачаҳои қимсангина. Миём иншолло ба ҳамра худо. Парво накарда мошин гирифтем кират. Акай бобоҷон, акай бобоҷон шофёр мешава имҷавс миём. Ҳамом агани. Акай бобоҷон қади фақат меҷиқемуш дигар. Нигаҳ кне ягон ай пеш ту ягон хуги сия наброя бо. Бизаниш бира. Не, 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 намеброям. Фарш нати, илтимос хуги сия боша фарш нати. Дар торикӣ бигираш. Не, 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 не. Ҳаҷара ҳуҷур, о, ҳаҷара ҳуҷурш кунед. Гап нест бародаро, ҳаминҷа бачаҳо бисёр гуфтаестанд ки ака добмон ки добмон ки ҳаромхӯро ба пеш мега. Хуб мекунам ҳаромхӯрам. Хуб мекунам мошенникам. Ҳаромхӯро ба пеш мега. Охи блядь, ё ман. Э ҳози бикомад охи хитам ҳаром хӯрдагӣ дар вақтиш ҳози ака ҳалол хӯрдаиса руд сиёхи. Комментариятора гуфтан яда яда братан ай ҷабромаган яда братан ё вообще хеле Охи бугу э чӣ ба ҳаром бугу э чӣ ба ҳаромхӯр менависӣ охи худат ягон бор ҳалол хӯрдагӣ дар ҳамин зиндагит бугу. Ака онҷо чӣ чиқ дорӣ? Бояд ҳамҷа ягон занг бидодӣ. Шерина раҳмиашнате куру танишонте э э я бачаем рӯи ма басӣ намекуна, инами рӯи ма басӣ намекуна, ҳами д братчикаи мара мегӯ рӯ таишомте. Ҳами рӯи ма ина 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 держи не ту держи на на э э да хонатон э аҷами ки ина ма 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 миҷая. Да киҷо ту д пацанака гуфтеста ина рӯи ма ку ту киҷо даи? Тра намегум. Охи ту мара намегӯй, ту ҳаромхӯр гуфтеста абди, ту мара же гуфтеста абди, ина ма тра мегум, ина мая ма. Киҷо тира чӣ кеста? Ту киҷои братчикора ғам додеста? Когда ма иҷаем братчикора хеле багир чофир гашта наметонӣ. Қати ма гап зан. Биё Нижний биё бугу ба телефон мо гап на Нижний биё ай пеш гап занем бугу. О ма тра чо мекунем? Ту мара чӣ кор мекунӣ? Не, ту меринӣ. Меринӣ, меринӣ. Ту нами ту нами дута братчикачара дидагӣ? Баъд ака басинамор э ку хита ишон бите хита зур мегирӣ. Ина ма маям қати ма гап зад. Ту ёра ғам нате. Биё Нижний биё қатиш гап мезанем, шикастагӣ бошем, рехтагӣ нестем. Э ту шери нар на шикастагӣ на рехтагӣ, ту ҳамин мезадагит ку мереза. Биё бугу Нижний биё. Шумо бачаҳо цинем граница намегзарен обратно. Я съёмка мекардам дар мира. Мо ба сари Э, наре, ана лангар аҳамият не, ма аҳамият намем, просто ака хеле ҳамёра ак мебинам, пацанак басиншона, баъд э кухта ишон те дагҷои дагҷоем, да нами ҷаем, неми раҳ даям. Э ҳоҷӣ, э ҳоҷӣ, э ҳоҷӣ, э ту намедонӣ ман куҷоем, хеле гап, ту медонӣ ман теғзанам ку? Медонӣ чӣ хеле, ҳоҷӣ ҷон, саломатӣ чӣ хеле, ака? Корама хуба, тенҷай? Я домом те, ҳоҷӣ, алҳамдулилло. Я дуҳомом те, я дуомом те. Я дуои хубмон бите. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الله أكبر. برحمتك ارحم الراحمین. سلامت باشید جان. دشمنان کور شوم که بله. ما در همین مستر پرتم در همین جان بچه‌ها باشم. برم خیلی شروع نه شیر بچه‌ها گپ نه. ҳамон бача ки буд, сирофкар нишон ти? Просто сара кал каге бо наган Рустами кал агар прически нишон. Э не, агмонен Рустам амонениш дига. Мо ҳамон бачаҳои мо чикор мекунем? Просто аки сара кал каге хумон нитояшон тагане бина Диржинска бача адресо минам пеш. Э шумо шери наре, не, шумо шери нар нар медонен. тағйирои клубам. Чандум километр бачаҳо одам табгзанан аст, съёмкаш мекардам. Бачаҳои клуб бисёран. О, чанд кас инамиҷа заводуда кор мекунем, ака, бисёрам пацано. Беҳтарин, намаша до салом гу. Малиш хадам бигирен, худо нигаҳбонтон боша. Нагу ки нагу. Анам кам кам анам хел бидроен, гап нест, худо нигаҳбонтон боша. Зинда бошен шерои нар, гап нест. Зинда бошен шерои нари клуб, шерои нари Қирған, Фархор, Данғара. 25-м, тамом иҷо. Парвиз Ашуров. Салом акаҷон, чӣ ҳол дорӣ? Ассалому алайкум. Ака, чӣ хеле, сози хубе? Алҳамдулилло. Алҳамдулилло, худоро шукр, ака. Шумо хубен? Алҳамдулилло, ака. Шумо хубен, тенҷен, коро хуб? Шукр, шукр. Ин ҳами хеле шу тамошо дорам, на ки бовар ка, қатъи ғалтан ки ҳам қа душвор буда ки. Бародаро бисёр гап мезананд, ба ҳамун хотир. О, бовар ка, ҳами кадоме ки ҳами мухлиси худ ахир меғалтад. Бисёр бародаро мебуранд, чақчақ мекунанд, бачакҳои хубанд, алҳамдулилло. Тамом, тамом. Сари кал, сари кал ким чӣ гуфт, ман худи кай навистаму бо ина буромадам, мегум ҳамин одаме бурое ки ай худо метарсе, мо ягон гапи ганда гав намезанем. Бале, бале, ҳақ аст, рост, бале, бародар, бале. Ҳоҷиҷон, ман дар ҳамин ҷаласа. Мега сарма, мега сарма трошдагим, бароям кака гуфт, нишон наметам. О, фаҳмидам гапива. Не, ай пешошам чанд чанд одамо буданд? Нихай, ака, комуш ишор мета, комуш ишор наметам, хеле. Иншолло ҳамаш хуб мешавад. Саломатӣ чӣ хела дига, ака, кор бура? Натарсед. Парвардигор соз бошӣ, тенҷ бошӣ, ака. Ҳамин масъала, ҳамин программа чақчақ, ман дер дуромадам, дар кадом бобат, кадом бобат? Аҳа, ака, овозат беҳад часпидеста, хирта беҳади бад, ака. Якам ҷои даста ки связаш ҳамин хел тарбай ки связаш тарбай. Яке тарб гуфтам, ба ёдам зад шерои нари Файзобод ба пеш. Яке тарб гуфтам, ба ёдам задак, мо акаб такси мезад аммо пеш, баъд ёд дорам ки ҳамин чам гуфтакш ки Очам гуфт, ки бачаам, гуфт, як продукта бихар, гуфт, як исуса ки, гуфт, харид ки, гуфт, ба хонара биё. Баъд майли, гуфт, чӣ хеле, гуфт, ами хеле. Баъд омад, баъд омад, ами хеле дар пакет, дута пакети ката катада ами хел дар хона даромад. Ами хеле очам баъд давид омад, гуфт, ина, гуфт, дидӣ, гуфт, мардак, гуфт, ту мегӯӣ, ки бачаат харид намекуна, ина ду сетка пир, гуфт, дар дасташ даромад омад, ина бихе, нигаҳ ки. Баъд атам ами хел биромад, нигаҳаш карда, гуфт, ки ҳа, бачааташ ҳафтака ами яъне мехаридай, гуфт, дар хона. Баъд рафт очам, яке гирифт, яча ҳуй кард, нигаҳ кард, тирб гирифт, гуфт, ай бачам, гуфт, и тирбай, гуфт, ку, гуфт, ки о, оча, гуфт, тирб гирифтам, гуфт. Баъд гуфт, сеткаша ҳуй карди, хеле нигаҳ кард, исуса нигаҳ кард, гуфт, ҳамаш тирбай, гуфт, о, ҳамаш тирбай. Баъд сетка дуюмша гирифт, нигаҳ кард, сетка дуюмша гирифт, нигаҳ кард, гуфт, ай бачам, гуфт, даишам тирбай охи, гуфт, иштам ҳамаша тирбай, гуфт, оча, ҳо, ҳамаш тирбай, гуфт. Барои чӣ, гуфт, ҳама тирб гирифта омада, ду пакети ката ката? Гуфт, оча, барои имрӯз коро тирб буд, яка тирб, гуфт. Баъдам яке ба ёдам зад. Ака, салому алайкум, сози, хубӣ? Алҳамдулилло, бародар, шумо хубен? Зиндагӣ ранги тирб шудаем. Бачаҳои девонахона ба пеш, ами девонахона ҷа лангари, ба фикрам, задагӣ пеши а, брат, чашмот хоболо. Э, не, брат, ма хеле коро намекунам, бародарҷон. Мита коро кунам, ма мегум, ки бародар, ма о ягон чӣ надорам. Агар бикунем ин корора, мегум, ҳо, бародар, ҳо, кайф мекунам. Лекин намекунам, бародарҷон, ма хеле корора вообще намекунам. Ма просто хов накардам, шеринар. Барои амо як рӯз пеша ид буд, ку охи иси хестем, омадем, рӯзи ид худмон рафтем, расидем, то исуса кардем, ами хел биромем, омем, хечам то хестем, наис омем, ки чанд рӯз шуд, охи, брат, хови ҳалолам накардем, рости гап. Айна дина шав ами хел омадем, на нигаҳ кун, ки дина шав худаш а бача, субҳоналло, хов кардагӣ нест, не. Бобоҷон, 50 ба 50. Э, ами бобоҷон, як чи ами ғам дода, тоба кам, худо кун. Яъне охи нами ин ами гапи ту чӣ маъно дора, 50 да 50 ни чӣ маъно дора, ман намедонам. Надори духи, надори боброи гап зани, ин 50 да 50 мегӯй, мешинидан онҷо чӣ, ба худо қасам ку, ами амиое ки ами шахсиятҳои ами хеле менависонен, и тавже медонӣ, понятно, шо шумо хеле оли гарени майдаен, шумо гарени хеле оли гулакен, 50 да 50, аму калонтон қати гулакен шумо хеле вообще, медонед, хеле гап мезанед, як намуди гап мезанем. Э, он амура бин, 50 да 50 мекунад. Кира тамошо кардӣ, не, мега, э, он амура бин, нигаҳ ку, дар ҳамуҷа мераванд, медуроянд ку, ба нам тай селкада медуроянд ку, хонагиҳошон ҳамашон михел мезананд, гарени никибоӣ мешаванд. Гарени алоқа чӣ гапа? Ассалому алайкум. Салому алайкум. Хеле, ака, сози, хубед? Раҳмат, худо, чӣ хеле, ака, саломатият хуб, аматин? Алҳамдулилло, бародар, худакат сози, хуби, саломатит хубай? Раҳмат, раҳмат, ака, идои гузашта муборак бошад. Чанд табза, шернар, саломат бошӣ, бародарҷон, шумо дам муборак шавад. Гап нест, ака, раҳмати калон, шумо дам муборак бошад. Саломат бошӣ. Иҷа, бародар, иҷа ҷои хубкунӣ нест, охи. Иҷа ҳозир гуфтем, як торат порат кунем, ана хифтана бихонему хушрӯб чақчақ дорем, эфирдан. Гап за, шеринар, гап за, бародар нависондак. Ака Лангари, як савол буд худода, ака. Гап за, акаҷон. Ҳами бача меган ку, бачаи кӯча мегана, бачаи кӯча меган ку, ҳами бачаи кӯча мешава, бо бачаи чӣ мешава, ака? Бачаи кӯча. Бачаи хона. Бачаи кӯча мешава, бачаи хона мешава. Яъне бачаи кӯчаро ба чӣ маъно гуфти худат? Бача, яъне ки бачаи кӯча, ака, хеле бачаҳои чира меган, справедливый ра хеле меган. Бачаҳои гапзан, бале, бачаҳои гапзан, бачаҳое ки мақсад авторитет, мода меган, авторитет. Бародари ман ки боши, ака, ами худат дар кадомаш дохил мешавӣ, бачаи кӯчада ё ки бачаи хонада? Ман бачаи хонадаям. Не, серьёзно, ака, кадомашда дохил мешавӣ? Бародар, ма бародар, ма даме любой чи қатим, алҳамдулилло, ма ҳама тарафаем, ширинар. Не, бародари азиз, як чиза мегӯм ма. Як масъалае да, бародар, як масъалае да, бародар. Меган, ё мард бош, ё дар хизмати мард бош, ҳамин хел ҳаст. Ма, алҳамдулилло, ҳам мардам, ҳам дар хизмати мардам, ҳама тарафаем, ширинар. Чизам ки недавно як ролики хита тамошо кардам, кӣ буд, дар бораи ки кира ҳақорат пеш ҳақорат кардагӣ буд. Хулоса ки дар бораи шумо гап задем, ки ҳамин бачаи кӯча, мисол, ҳам хеле гапҳоро, ҳам хеле ҳақоратҳоро бояд аз семья ҳамин чизо бояд накунад, ҳам хеле гапҳоро гап назанад. Ҳамин гапҳоро шумо гуфтагӣ, ҳозир ҳамин чиз дар ҳаст дар ютуб каналтон. Не, ҳамин як чанд рӯз пеш буд, ки кира ҳақорат кардагӣ буд. Не, бале, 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 бародар, ки Комрон дар шумо ҳақорат карда? Бале, бале, Комрон, бале, Коля, Коля ҳақорат кардагӣ буд, бародар. Нигаҳ ки Коля ҳақорат кардагӣ буд, ӯ мардак мебромад, мегӯ: «Ма бачаи кӯчаем, всю жизнь ҳамун хел рафтестай». Правильно, брат? Яъне ҳамида, бародар, ман чира гуфтанем, мисол, бояд ки хеле семья ҳеҷ кара ҳақорат накунад. Не ки акам, ҳами дар телеграми худат нигоҳ мекунем, бисёри баъд ҳақорат мекунӣ худат. Не, ма не, ма ҳақорат, нигаҳ кида, ки ҷон, нигаҳ кида, бародарҷон, ма вообще мақсад ҳақорат намекардам, бародар, ма вообще ҳақорат намекардам. Ҳамин конца на концов, конца на концов, вақте ки ҳамин нигаҳ кардам, ки бисёр туҳмат ҳамин хел кардан, мардак бори рафтор накард, баъд дашнома ҳақоратам кардан худшон. Аввал семья душнома ҳақорат кардан, хел душмон ҳақорат кардан. Хай, чӣ хела, бародар, одам выдерживать кар наметона, хича қабда наметона. Баъд ман дидам, ки хеле ма гуфтам: «Бес, хай, аки ами ҷоҳила, як ҷоҳилона», гуфтам, «ишонаш бутем, ишоншон». Ма ами едини, ма ами Эсем Шарипова бра душном кардагиам, амира ма душном кардагиам, ба хотири ки имара сахт семья душном ҳақоратам кардааст, имара душном ҳақоратам карда буд, бародар. Оли мебура, гап мезана, мегӯяд, ки ма душном ҳақорат накардам. Шарипова ёки кира, ёки Бобоҷона? Не, ма Бобоҷон ҳақорат кардагӣ нестем. Ура ма ура душном кардагим, во гирифтагӣ, во ҳамун худшона, ҳамин бадбахт худша ҳам гирифтагӣ, монтаж кардагӣ, Бобоҷон да туғриш кардагиам. Бобоҷон ма барои чӣ душном ҳақорат мекунам? Замзам умра, ва алайкум ассалом, бародар, хуш омадед. Бобоҷон, Бобоҷон боша ёки касе ки боша, бародар. Ҳамин касе боша, набоша, бале, бале, бояд дашном накунӣ. Просто як чиза, бародар, ҳамин конца на концов нигаҳшон кам, ранги занако рафтор кардан, ай ҳеҷ гап мегиранд, мекунанд, ай ҳеҷ ай надоран, ҳамин контент надоран. Баъд ҳамин видеои мара мегиранд, баъд чор занака мегиранд, медроранд: «Ана, хеле бугу, хеле бугу», рӯи ҳам занакора мегиранд, мепӯшонанд. Не, это не мужской поступка, брат. Ма ба хеле нигаҳ кам, ки ҳамита ҳамин хеле кор бор мекунанд, дига гуфтам: «Таваккалшон ба Худо, гумшон, ки ино и рӯи мардакӣ неста». Баъд дига уже дигаста то хӯрдам, баъд дигаста то хӯрдагим, и так ҳамун хел рафтесан ҳамтари барои медонанд, ки сурати мара да уҷа бимона, уҷа просмотр мешава, мемонанд. Ҳами худат, ака, қабул дорӣ, ки ҳамин кори худат хато, ҳамун корот хато буд, бигем? 100%, бародар. Кадом корам? Ҳаме ҳақорати мекардагӣ даст, мисол. Бародар, ма барои масъалаи ҳақорат, независит аюе ки, мисол, ӯ Бобоҷон боша, Эсем Шарипов боша ё дига боша, касе боша. Не, не, вай мара дашном ҳақорат кард, вай мара дашном ҳақорат кард, ман дашном ҳақорат кардам, дашном ҳақорат ман ягон чӣ надорам. Ман мақсад, брат, ин масъалата ягон гап надорам. Ман на самом деле намепорам ҳақорат кардан. Ҳамин нигаҳ мекунем, ҳаминҷа мақсад чӣ кана, бисёрш оча ҳақорат мекунанд. Душмонои ҳақоратҳои безеб бад мекунанд, ҳамин ҷам ҳастанд. Душмонои ҳақоратҳои безеб бадам мекунанд. Да уже дига уже аҳамиятшо наметум, мегум бирен ака, таваккалшон ба Худо. Все равно ҳамин кори мекардай ку, бародарҷон, душмон ҳақоратат мекардастан. Ҳамин одам ба ақлаш мефаҳма, одам беақлаш мерава, бародар, даму раҳаш. Фаҳмо, хай, ҳамин масъалаи чизам гуфтем, як бипурсам, баъд ба ҳами чӣ мекунем. Ҳамин бачаҳо чӣ хел шидан, равон шидан Тоҷикистон? Дутша ҳамин пештарак рӯй кардем, бародарҷон. Дутша пештар рӯй кардем, панҷта дига шад саҳари Худо хоҳад, иншоалло. Пайдо шидан на чизашон, соҳибошон? О, алҳамдулилло, ёфтум, телеграма да мондам, ҳама соҳибошона ёфтем, алҳамдулилло, ҳо, бародар. Хай, гап нест, ака, саломат бошӣ, ҳамира хостум бугум хта ки дар Зинда бошӣ, бародарҷон. Не, қабула, иншоалло, иншоалло, кӯшиш мекунем аз ин ҷавсу, кӯшиш мекунем ки мақсад ҳамин дашном ҳақорат набоша, ҳамин хеле чизо набоша, кӯшиш мекунем, иншоалло. Саломат бош. Майли, ака, бош, саломат. Хоб, акаҷон, гап нест, зинда бош. Хоб, майли. Барои ай сар занг шуда. Нест. Салом, лангари Ҷайҳун ба пеш. Салом, лангари Ҷайҳун ба пеш. Ҷайҳун. Хай, ҳамун сумои колияра хеле хурде ку гап за мошинаш гирифтам, намиҷа дих ки. Салом алайкум, ака. Ва алайкум ассалом, ака. Хеле ака. Алҳамдулилло, Худоро шукр, ака. Шумо назар хубед? Шукрона Аллоҳ, акаҷон, ба Худо, ман дар ҳамин хоксорӣ ту ягон гап надорам, молодец. Зинда бошӣ, ака, саломат бошӣ, Алло баракат. Як хоҳиш мекунам, братан, ман аки бобоҷонам салом гӯ, ҳамон бародарое ки арраи граница аввали ғалтидан, дунёро падруд гуфтам, хелеҳо хизмат кардасе. Хай, худаш Худованд ҳаст, Худо илоҳим сабр тиҳад, братан. Ҳамин худомо, тоҷикои худомо, аз дасти ҳақорат дигар асл ягон кор намебинем. Иншолло, ҳамаш хуб мешава, ака. Не, медони, медони, ака, мода чӣ хелиян, ака, медони, мода чӣ хелиян, мода ҳами камтрик, ҳами безебиш, ҳами ҷае ки як блогер камтрик повышение мехеза, як блогери дига сразу против ш мезана, баъд амро ҳами хел дашном ҳақорат мекунанд. Гӯш кун, акаҷон, як хоҳиш дорам ата. Агар қабул кунӣ, кунӣ, это кори худат. Ҳамин касе ҳақорат мекунад, братан, дар ҳамин прямой эфир ман дидосам, ҳамин сабр, сабр карди, сабр карди, яке газават мекунад, яке наслино мепарад. Ҳамин кӯшиш кун ки ҳамин ҳаволи бад ба Худо. Ҳози ака, ҳози ака, дига приём қати мезанам шон, дошон метун, фақат дошон. Оҳ, раҳмат да падару модарат. Анами ҳамин, агар ки ҳамин тоҷикои худамо солҳои 2012, 2013 як Чечену Доғистон дар маршрутка ҳай мекардам, ман омадам нав, гуфтам ки агар, гуфтам, ҳамин тоҷико, агар, гуфтам, ҳамин тоҷико мобайнои худошон якдигар фаҳмӣ кунанд, муҳима зада 1-0 мебурам бурафт. Просто мобайношон ба якдигар фаҳмӣ надоранд, муомила надоранд, ба дасти ҳақорат. Ҳамин ҳамаи блогерҳои тоҷик, касе ки бошад, блогерҳои тоҷик, ман як муҳоҷир, як хоксор инсон, як муҳоҷири меҳнатӣ, як ҳамин кор мекунам, барои кори худам мебиём, меравам. Не ки, бародар, як хоҳиш мекунам, ки ҳамаи ҳамин блогерҳо, илтимос, ҳамчун бародарона, ҳақорат прямой эфир ҳамин як бардорӣ ба Худо қасам, ба Худо қасам, дар ҳамин Ютуб медаром, тамом ҳамин блогерҳо ҳақорат мекунам, ман дар шармама наметавонам даромадан Ютуб. Бовар мекунӣ ё не? Ба номи Аллоҳ қасам. Бале, ака, гап нест, гап нест. Ҳама мурдаҳои ҳай кардетун? Ана дид шароӣ кардем, алҳамдулилло, 5 та дигаш монда, саҳарӣ роишон мекунем, худо хоҳад. Худо хоҳад, худо хоҳад, иншоалло. Барор худои лӯем, барори кор худои лӯем, хонабудагошон Тоҷикистон одамош ҳамаша ёфтетун, сабри ҷамил тиҳад. Омин, омин. Саломат бошӣ, акаҷон. Саломат. Мали акаҷон, паноҳ ба Худо, ҳамин хоҳиши моя қабул кун, братан, ҳамин ҳақора, ҳамин кисе гап нест. Нури блогеро сар, гап нест ака. Ин блогеро, братан, ин блогеро ҳамошон як касби ҳамин кор кунед, як хелаш ҳамин просто як хоҳиши ҳамчун бародарона мегӯм, ки ҳақорат накунедон, илтимос, илтимос. Як дигар миллат, дигар миллат мефаҳмад, як тоҷик не, ҳама кас мефаҳмад ҳақоратҳо як хелаш дар он даст русикти ва кардоса. Просто худамо историяи бисёр бузург дорем, просто ҳамдигарфаҳмӣ надорем. Саломат бошӣ, ака, саломат. Ҳама касе, братан, як хоҳиш мекунам, як бор дигар, ки ҳам кисе ки ҳақорат мекунад модарата, ва ягон вақт пеши модари ту намебиёд, братан, ҳақорати ва. Бале. Ҳама касе ҳама ҳақорат кунад, ҳава пеши модари ту намебиёд, ака, бовар кунана. Не, ҳозир фақат, ҳозир фақат дигар иншоалло кӯшиш мекунем, аз душмоншон намекунем, дуошон метам. Ҳамин, братан, кӯшиш куну ҳамин, хоб, ҷавоби Аллоҳ. Ҳамин, братан, ҳамин аҳамият натия, ҳава худаш хаб меиста ва гашт тоб мегардад, мерад барои ҳамон оилаи худаш, ҳамон модари худаш, модар биёд, модари худаш ҳамин лубои ҳамин ҳақорате мекунад, гашт ба сари худаш мебиёд, мезанад. Гап нест, ака, гап нест, иншоалло, гап нест, гап нест. Гап нест, ака лангари. Хоб, акаҷон, алло баракат, саломат бошӣ, ака, зинда бошӣ. Биё, ака, ман дар ҳамин Резан, дар Кузьминка, биё аз шорма ам аз диши. Зинда бошӣ, гап нест. Парвардигор дар касбу кор баракат бита. Аллоҳу акбар, саломат бошӣ. Ҳазор раҳмат, шумоям ҳамчунин. Гап нест, раҳмат. Бояд якдигарро фаҳмӣ кунем. Паноҳтон ба Худо. Иншоалло. Хоб, ака, иншоалло, иншоалло. Салом алейкум. Бале, дорум, додарҷон, дар границаам, биём сохт салом, иншоалло роид менам. Чӣ? Дору асал. Об хӯрдум, об хунук буд, бародарон. Дандонам дарманда, ине ки мезанамаш. Шумо чӣ хел рӯтон мешава, бо меброен, эфир мекунен, дар ӯ вақт ки бародаронмон Колия бегуноҳ дар зиндон шиштагиак. Ва алайкум ассалом, бародар. Ва алайкум. Акаҷон, соз, хуб, тинҷ? Алҳамдулилло, бародар, шумо хубен, тинҷен? Худоро шукр, соз, тинҷ, ама тинҷ ки? Алҳамдулилло, ака. Созаки, хубаки? Як чанд саволак доштум, ака, ҷавоб медодӣ, зур мешӣ. Гап за, ака, чӣ бане? Аз дастам бия, ҷавоб метум, на ҳичи. Нашоти коре ки мақсад видеое ки барои СМ Шарипов кардагӣ буди, якум видеое ки карда будӣ, ай ҳамон рӯз ман тамошо кардастам, мақсад видеоҳои дальшира то имрӯз ама видео нима ки якум видеое ки барои ҳамун кардагиай, ҳамун яҳуди паданалати ҳайвон кардагиай, ба фикри ман ки ҳамунҷа ягон гуноҳ надошт. Мақсади шумо ҳамунҷа видео кардан дар чӣ буд? Мақсад барои чӣ видео кардем ҳамунҷа? Бародар, ман видео накардам, мара видео кардан. Чӣ хел ту мегӯӣ, ки якум видеора ту кадай? Мебахшӣ, мара видео кай, ман ӯро видео накардам. Фаҳмидам, мегӯм ку ман полный тамошо кардагиам то охира. Мақсад ҳамаи видеоро тамошо мекунам, ҳам канали ӯ даём, ҳам канали шумо даём, мақсад ду тарафа тамошо мекунам. Мақсад ӯ аввали мнени ами як гапи задагӣ буд, ки мақсад бояд пикат мекарди ҷои мақсад ҳақорат кардани ҳамура, баъд ай ҳаму гап ҳам. Охи гӯш кида, бародар, охи гӯш кида, бародар, якумаш ки мувофиқи ислом, мувофиқи исломи худаш, мувофиқи дини худмон, вай ягон чиз надорад. То шо този гуфтаестай, ки типа Типа ӯ гуфтесай ки чӣ хел ту ҳамун суханҳоро гӯш мекунӣ ва ту ҳамин гапҳоро повтор мекунӣ, ҳа, гунаҳгор мешай, ита мешай, ута мешай. Бародари азиз, гӯш кида, бародари азиз, бародари азиз, и душманои ислом, и душманои ислом, ака, чӣ қадари дини моро ислом дашном ҳақорат кардан, чӣ қадар таҳқир кардан, рӯйрост биромадан, дашном ҳақорат кардан. И дар ҳадисам омагия, дар китоби Қуръонам омагия. Пурс домлора, пурс, алҳамдулилло, мегӯянд. Бале, ака, ман фаҳмидам. Не ки мувофиқи ислом, не ки мувофиқи ислом, бародарҷон, мувофиқи ислом. Ман ҳатто пурсидам, ҳатто ман гуфтам, ҳамин хеле ман даже зиқ шидам ҳамин масъалада. Мувофиқи ислом мара олима на бачае илм доранд ва ё назди Аллоҳ ҷавоб мегӯянд, мегӯянд, ягон майда гунаҳгор намешавад, ягон майда чиз нака. Ту наоборот, ту наоборот лицои бадбахта бироварди, ишон додид, ҷавонора гуфтӣ, ки дар ми роҳ нарен, фаҳмтон мекунанд, фиреб хӯрда нашен. Не, ака, фаҳмидам. Ма ай видео кардаги ту мақсад зид нестам, ма тамоман зид нестам, ки ту хести бироварди, ӯ бадбахти ҳайвона бироварди. Не ки мақсад ҳамин ҷанда агар ҳамун запика чамака ака, э ака, э ака, иҷа ягон майда запиката, иҷа, бародар, запиката ягон чиз набуда иҷа. Иҷа просто вақте ки ман даровардам э, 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 кира вай Ашуруфа даровардам да иҷа, ман нинора ҳамаша вақте ки қапидам, ҷиқидам дар ӯ дурун, ин мардак специально биромад худаш, ҳамун мардак худаш, э бародарҷон, ҳамин мардак худаш ба даҳани худаш мега, ки ман шуморо ҳамин хел специально ҳамин такам, ки шумо мада мақсад ҳамин хел биёен, мара ягон гапам бигӯен. Ҳамин мардак дар видеош мега ҳамин гапура. Дар куҷо гуфтаги ҳамин гапа? Э, дар видеоҳош, ака, дар видеоҳош. Ака, ма СМ Шарипов, именно СМ Шарипов видеош ҳам мемонад, ҳамин трансляция мисол мемонад. Ма именно ма 5 минут пеш тёра медорам, тамошо мекунам. Ё ту видео мепартои, ма именно медорам, 5 минут пеш местам, тамошо мекунам. Ма шинавидагӣ нестам. Лаба, ака Косимҷон. Ма именно кардагим ҳамин кора. Акаҷон, чӣ ба кард? Охи, документош ҳама дар дасти ҳамво хучуран, ака. Э, ман медонам, ака, вай документҳоро нагирифтанд. Агар не, ҳозир роҳишон накарди бад, ака. Не, ман фаҳмидам. Нет, конечно. Охи, документҳо дар дасти ҳам бачаҳо хушон иқа омадан, хушона ба ақл гирифтан, ҳам документҳоро дода натонистанд. Ҳамаш дар дасти худшон буд, ака, гирифтан бурдан. Ака, даже мо гуфтем, сеюм шароӣ кунем, ӯ даже мора гуфтанд, ки мо бояд ҳамёра роӣ кунем, даже мора ждать накардан, ака. Ҳозир, ака, ма дарак, ҳозир ма даракша меёвам, ака, ҳозир ма даракша меёвам, ака. Субҳаналлоҳ, субҳаналлоҳ. Пускай худшон битан, пускай худшон битан, ака. Чӣ ба пули такси метӣ? Акай ҳоҷӣ, салом алейкум, хуби, тенҷи, бобоҷон? Абача, қатимо қариб бизанану лад. Акаҷон, ё касе будан, ҳами дута соҳиби ду мурдаи роӣ кардем. Суми раҳпулишона аиҷа то унав чанд сум иҷа гуфта? Мо бензинпулӣ бензинпулишо додем, аммо ба базами ин нигаҳ накарда қариб лад мекунанд, як гапҳое мо гуфтан паста буланд, мо итак сабр кардем. Бобои Лангарӣ. Оҷон. Ҳамин як чиз ака. Як кор мекарди, зури бад мешид ака. Кабза, брат. Я ду моҳ зиёд шидаги ютуб да вес ютуб да овозаам гапи шумо ай мақсад. Э бародар. Э бародар. Номи чия ака? Берӯз. Ака Берӯз. Ту вай ози ту чӣ хеле қатима гап зестай ку ӯ қати ягон тати хеле гап намезана. Ӯ ин хеле даст пеши баркнава акаҷон, бародарҷон, ҷигар ин хеле ӯ да ҳаётиш намекунад, якумаш такаббурай. Такаббурай. Гӯш ку бародар. Оли гӯш ку бародар. Э бародар, як бор гӯш кун, як бор гӯш кун. Ҳамин бобоҷон ҳамин бобоҷона худаш видео кард. Ҳамин бобоҷона худаш кунковӣ кард, видео кард. Ана гӯш кун. Ака ту взрослый мужик бошӣ, ту бояд бифаҳмӣ. Бобоҷон эфир кард, даъватш кард, гуфт ман намедонам дар эфири шумо. Бобоҷон хест рафт эфираш ҳамин хел буд. Рафт дар эфираш гап зад, овозша кушт, одамои дигарро даровард, перебиватш кардан. Акн овозша намедонам ку дар телеграм. Ака гӯш кун, ҳамин мардак бори гап занед, ба номи Худо. Ютуб намедонам ака, ман телеграмда фақат телеграм. Ҳамун ютуб да бидро тамошош ку, овозша кушт, дашномаш кард, падарша ном гирифт. Гӯш ку бародар, овозша кушт, чанд каси дигарро даровард, перебиватш кардан. Ман медонам ки он одамо немихел шахсиятам, братан, фаҳмидӣ? Якумаш ки ман вай уровни ман нестай. Ман ура соперники худам намедонам. Ман вай соперники худам намедонам. Якумаш. Дуюмаш ки вай мардбача нестай. Ӯ брава қатна шӯҳрат бишапа. На шогирд дорам ку. Брава қатъиам бишапа. Тамом ака, ман мақсад вайо мебран айзорара ки ман бидром. Ман бародар, ман шеринар, ман валлоҳи қасам, ман такаббур нестам бародар. Ман худат қатъи любой блогер бигам, ман медорам қатъио чақчақ мекунам. Но именно ҳамун хеле такаббуро қатъи ку, ма гап ма ҳайф намекунам. Ҳамин нигаҳ кун, брат. Бародарҷон. На СМ Шариповам, на против Э ака, э акаҷон. Ягон кас нестам. Ака, нигаҳ кида ака. Э ака, нигаҳ кида. Ака, нигаҳ ки. Ма иними қадар чизиш даку. Субҳоналлоҳ, субҳоналлоҳ, даже шарма намекунем ки ҳамин мардак, ҳамин бобоҷон хесш гуфт ки акай Муҳаммадҷон, акай Муҳаммад, ба хотири ман не, ба хотири ҳеҷ ка не, ба хотири Аллоҳ фитна наандоз, ба хотири Аллоҳ ҳамин корора накун. Э бародар, э ба номи Худо мардбача бояд бифаҳма, э шеринар. Ҳамин мардбача бояд бифаҳма. Мақсад ку ма против ягон кас то нест, ман ҳаматонро тамошо мекунам. Телеграм да не, чел против чканест, 100% против бародар. Э ба Худо қасам, ҳақа ҳақа ай ботил ту сравнивать карда наметонӣ. Ту яв намедонӣ ки бародар дар миҷа ҳақем, яв намедонӣ ки ҳамон одам худаш специально кунковӣ мекунад, яв намедонӣ ки ҳамон одам ҳам хеле ай. Ина ин моир нигаҳ ки менависона ки валлоҳи дурӯғ мегӯй. Қасам ба номи Худо, и Аллоҳра намедона Аллоҳ чи аст, намедона ки Аллоҳ чӣ қудрат дорад, намедона. Чашмора кур кард, Парвардигор намебинад. Ин бародар, ту мара як соперники нормалем, те пеш як балабол мара куҷо роҳӣ мекунӣ бародар? Як соперники нормалем те. Ки ман брам боша, уровни ма боша. Э, не, шогирд қати брава намедонам. Кори мекунам, намекунам, қати шогирдои қати. Як дуруш ба шогирди ма даже намерасе, бача, инами одам гапзаниш намемона. Гапзаниш. Гапзаниш намемона. 4 сол шидай подписчики СМ Шариповам. Ай вақте ки ҷанг қатита кардагия, трам подписаться кардагим, трам гӯш мекунам. Бо да и байн ҳози ки дромадагия, ӯ як каси дига гуфтӣ, ку шогирд май, ӯ дромадагия, ӯрам тамошо мекунам. Мақсад, ман ҳама, ман против ягон кас нестам, ман просто Ма чанд дурӯғгӯиша доказать кардам, чанд Ами як чизай да, бародар, ами як чизай да, ман ами конца на концов нигаш кам, охи нигаҳ, субҳоналло, э мард, тавал чанди, брат? Я борбе, яъни телеграми ҳаму да мешина шогирд. Чанди, брат? Панҷ, панҷ, 2005, 18 сола. Ту 2005, ту додар будай, ту майда будай. Нигаҳ ки да, ҷура, ман як чиз мегӯм, нигаҳ ки да, ҷура, ма нағз намебинам ҳамун мардбачаера, ки дар корҳои серьёзный ву дар корҳои чиш биёра занака бидрора. Э, ба қудрати худо, э нами занакора меёра медрора ва э нами занаки охиронгӣ мондагиша, инаи охиронгиш нео дигариша. Э, ба номи худо қасам ку, барои лайк, барои чиз, оли гӯш кида, брат, барои лайк ита мекна. Гӯш кида, бародар, як минут бестак, ита мекна, ута мек. Нигаҳ кида, охи чиста занакаяму, ки ман зангш мезанам, телефони мара ҳатто намебардора. Ӯ занак худаш як дурӯғгӯа, як мошенникай, худаш рӯи рост як мошенникай. Ба чӣ хотир? Ба хотире ки ӯ занак мара гуфт, ки 600 000 мада дар кора, яка бо давҷа мега, наме чанд ҳазор сомонӣ дар корай. Дурӯғ мегам. Э ҷура, шумо буд мудрый да, мудрый шен, ҳишор шен. Бояд ин масъалаҳоро шумо, як минут, бояд шумо ин масъалаҳо шумо ҳишор бояд бошен. Як кас ови чишм кард, биромад, дид, шумо то нафаҳмен, то надонен, даравда дилсӯзӣ накунен. Э бача, пайғамбармон Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам мега, ки дар дунё яке аз зан битарс, яке аз дунё битарс. Фаҳмиди, бародари азиз? Зан фитнаҳое дора, фитнаҳое дора, ки эҳе, оли ту додар, оли ту майдай, гарини майдай. Фаҳмидам, не ки инами занаки охиронгие, ки мақсад видео кард, гуфт лангари мара мешиноса, 5 сол пеша да ёд биёра, мара мешиноса, гуфт ҳами. Э бародар, чӣ кай? Лами як видеое, ки охирон СМ Шарипов як кас гап зад барои ҳаму сум пум туда суда, ӯ занак гуфт, ки мара лангарӣ мешиноса, оли да ёд меёра. Ҳамуро намешиносӣ та, абсалма? Э бародарҷон, ма қатъи занако гап намезанам. Ма ягон кор бағалта, коршон аз дастам биёя, буд чӣ мекунам, на ё ҳеч намекунам шон. Ма ягон каса намешиносам. Э бача, ма кадомиро бишиносам? Уш биромада мега, ки мара биромада 50 да 50 гуфтанд. Аиш биромада мега, ки намечи намекадом, намедонам чӣ гуфтестай. Ау дигариш биромада мега, ки соли 2019 карта мондиан, картаи хича мондай. Э бародар, ман соли 2019 надоштам карта. Эсем Шарипов мега, ки ма блогери 2017-ам, мара мега, и худаш 2019 биромагия. Мебахшӣ, бародар, ман худам 2017 биромадагием дар Ютуб. Ман худам 2017 биромадагием дар Ютуб, бародарҷон. Просто ман видеои пешина ма кур кардагӣ будам, фаҳмидӣ? Ман видеои пешина ма кур кардам, баъд аллоҳу алам, ами соли 2018 видеом бо ҳами хел мондагиш, ҳами хел омадагием. Фаҳмидӣ, бародар? Вақте ки ман нав навако биромадам, ҳами хел ҷангм кардан, ки наки хеле нака аз хонамон ҷангм кардан, бо ҳам хел истодам, хап нам истодам. Баъд ҳамун та майда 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 ҳамин хел биромадам. Ҳатто 2017 не, бародар, 2017 не, ҳатто ман 2016 видео мекардам, 2016. Фаҳмидӣ, бародарҷон? Тамом, ака. Не, аки ё хичона умни мегиранд. Нигаҳ кида, брат, хичона умни мегиранд, типа мо блогери куна, мо это. Охи блогери кунаам боши, блогери чизиам боши, набоши, сагайта баракат ёфтагӣ нестай. Ака, акаям як иҷозат тема. Ин ҳами конца на концов ҳами хеле биромам, ҳами тари ҳарга барга пуш гуфтум, баъд биромада суми, баъд сбор ҷамъкунӣ да гузашт, баъди тари да гузашт. Площадкаи мо дома. Площадка да дуромад, бидроя бикуна. Бачи, нигоҳ ки, брат, инами ту, ман трай овозо шинохтам, ту дар телеграмҳои ҳамун бисёр мегардӣ, правильно? Э бача, алло, мара мешнавӣ? Ина дур намерем, бачо, ай бачои ҳами чӣ. Нигоҳ кун, бачаҳои Котельники ҳамиҷада бошанд, бинависанд, ки кафеи Дидора кӣ медона, кафеи Дидора кӣ медона. И дута кафе ҳаму Дидор, чорта магазин дора. Як минут гӯш кунем, бачаҳо. Бачаҳои Белый Дача ҳамиҷа бошанд, ҳозир худшон подтверждать мекунанд, ки ҳамун кафеи Дидор акаи Хуршед гуфтани одамай, акаи Хуршед. Мардаки хубай. Беҳтарин одамай. Ина нигоҳ кунем, дур намерем, нигоҳ кунем, ки ҳамин занак, ина нигоҳ кун, нигоҳ. Номерашон ҳастанд. Вале гӯш кун, бе бе бе. Номи ҳамун бачае, ки дар телефон мекунад, Хуршед ном дорад. Тамошо кун. Ҳоҷи Хуршеда, э, ба Худо қасам ку, э, бародаро, ба Худо қасам ку, нохуни ӯ ҳоҷи Хуршед шида наметонанд. Ино номи мардака гирифта давҷа пас задестанд, яйрӯи ҷавонмардӣ нестай. Нигоҳ кунем, бачаҳо. Ва я мардаки ҳастай, ӯ нара нарошай, кадомет бишносен ҳоҷи Хуршеда? Ҳамун вақте ки ҳамун зан мода муроҷиат кард, ҳамиҷа дар 1400 одам медонанд, ки ҳамин пишти кору бори Коля моро бурда буданд, маҳкам карданд, ҷанг шапошап шида буд. Ай пишти кору борои ҳаму бурдан моро маҳкам карданд. Дар ҳамун ҳолате ки ҳамин зан занг зад, мода муроҷиат кард, э, астафило, и занг не, ҳоҷи Хуршеди кафеи Дидор қатима ҳамсоя ҳай. Мо қати бобош хона рафте задем, ай пешмон буромад, надорам, ай пешмон буромад. Ҳамхеле муроҷиат кард, ки як зана дар ҳамин қафаси синаш касали рак дорад, ҳамира дастгирӣ карданд дар кор, ҳамира чихе кунем? Мо қати бобои Лангарӣ будем, фаҳмонемш, ки ака, ҳозир даним ҳамаи химон гарени положениёмон безебен, ҳамхеле бурда овардесамон, мақсад ҳамхеле проблема шидагай. Гуфт: «Хорошо». Ҳамун мардак худаш, ӯ бачаҳои Белый Дача ҳамиҷа бошанд, медонанд ҳоҷи Хуршеда. Вай мардак як мардаке ҳаста, ки як мардак, ки дар ҳамун Белый Дача ку ай гудак то калона ҳурмат иззат мекунад, дасташ бираса, ёрдам мекунад. Ҳамин занак, э занак, ҳамин, э апа, ту дар ҳамин ҷай ку тура садқаи хуби ҳама одам кунад, ки ту дар ҳамин ҷози биромадӣ, туҳмат чӣ кардӣ, ки дар ҷои сбор кардан мо намедонем. Ҳоҷи Хуршед сбор намекунад. Ҳоҷи Хуршед ай кисаи худаш, ман даже записоша дорум, голосош ҳаст. Ҳозир ҳоҷи ҳозир ҳаҷ дай биёяма, бо голосоша дорум, оли видеора иншалло ба ҳамин алон мекунем. Ҳоҷи Хуршед ай кисаи худаш қати шогирдо сум партофтан, худи ба худи, ай сабабе ки мо дар отдел будем, проблема доштем, натонистем, ай кисаи худаш бурдан. Ҳамин занаке ки Эсем Шарипов чиш кардагиай, сборш кардесай, ай кисаи худаш бурд, оператсия кард. Ҳар рӯзи ай Подолск то Москвара дар як рӯз як бор, ду бор ай кисаи худаш сум медод, такси қати ҳамин зана мебурдан, меовардан. Хола, алло, э хола, валлоҳи қасам, кур мешавад хизматҳои ҳам мардак, голи ту кур мешавад, ки ту имрӯз биромадай барои як гапе, ки ҳозир гуфта тура ёрдам кунанд, як марди мусалмон, як мардаки банангу баномуса. Просто валлоҳи қасам, ҳамура туҳмат кардесан. Боварам кунед, ку ҳамун мардак беҳтарин мардакай. Нигоҳ кунед, ҳамин мардак. Салому алайкум. Гӯш кунед, ана Хоҷи Хуршед чӣ мегӯяд, раиси. Гӯш кун. 350 000, 400 000 задам. Ана бояд боша, занг задам. 400 000. Ситуация хеле ки мисол мо обращаться карда наметавонем. Проблемаш дар тараф мақомот будем. Ба он хотир бисёри баъд занг зад ба онҷо як бародарам. Ана, ана э гапҳоро, э хола, э хола, валлоҳи қасам, ай Алло битарс, чӣ ба э гапҳоро намегӯй? И гапҳое ки ҳоҷӣ тира гуфтагиай, ки ҳамхели ситуация дан, бачаҳо, хай мо худмон амира мекунем. Эсе маймун, гӯш ки мара, ту бо ба кадом руд мебурой? Лангари тура чӣ ёрдам накард? Ина мардак ба даҳани худаш гуфтесай. Ту бадбахти ҳаром, бо туҳматш кардӣ, ки ӯ дар кадом канал тура сбор карданд? Дар ягон каналро сбор накарданд. Ӯ мардак чорта магазин дорад, дута кафе дорад. Ай ҳама шогирдош сум ҷамъ кард, гирифт, бурд, ҳамин занака оператсия кард ай кисаи худаш. Ина бо мега, нигоҳ кун. Бале, бале, о бародар. Хеле иншаалло. Гӯш кун. Дорам хеле шумо хеле вақт дигар. Ҳоҷи Хуршед ира ай кисаи худаш қати як зиёда ай 20 та шогирд дора кардагӣ ай. Эсе Маймуна бидроем, видеоша тамошо кунем, ки чӣ хел тӯҳмат кардагӣ ай. Лангарӣ накарда шумо. Охир ҳаме мо фаҳмондаистем, ки ҳамун хола бо маоли бо ҳозир бе. А бача, чанд бор занг задам, намевардора. Гӯш кун. Ман қатиш 4 соат, 4 соат пеш ай видеое ки эсе Маймун бояд мебировард, ман қатиш гап задагиём. Ман қатиш гап задагиём. Время ш, соаташ, числа ш ҳаст. 4 соат. Гӯш кун. Занака шайтониша нигоҳ кунед, ки аввал дар наме қоил намешавам, мега ки не, гап назадам, охир дар нигоҳ кунед, чӣ мега. Чикор кардем? Шумо ҳамон бемор буде, а? Чӣ шид, апаҷон, ози аввало чикор кардан? Мекунам, чикор мекунам, намекунам, то ёрдам. Нигоҳ кун. Намедонам, ака, ҳозир аст, ҳозир аст, ани гап задастам, гап задастам, намедонам. Диди, занака дурӯғгӯиша диди, ки оли намедон, не, оли қатим гап назеса. Агане 4 соат баъди ҳамин видеои ҳамин занак биромад. 4 соат. Интервюро ҳамаро додай. Во, 4 соат баъдаш биромад. Ҳама мегӯм, бародарон, э нами Сергей, Сергей Иванов, Сергей Иванов. Биё ҳами, бира ҳами гумша пашолтак табги ҳуй бихаем. Нигаҳ кунед, да, бародари азиз. Ман мегӯм ки нигаҳ кунед. Нигаҳ кунед, брат, мегӯм ҳамино аз худо наметарсида бошанд, мехезанд, як бародара виноват мекунанд, як бародара як гапҳои чӣ гап мезананд. Субҳоналло, ҳамино чӣ хеле виҷдон дошта бошанд, овои чишмошонро дар параи рӯҳошон мегиранд, гиря мекунанд. Баха, баха, нигаҳ ки бародар, баха, нигаҳ ки бародар, баи душмони кардед, парвардигори 18 000 олам, худованд ҳаме саҳар бихезе, ки хоҳарат зани ма боша. Аллоҳу акбар, ман тура душмони бадат намекунам, ҷурам. Аймон намегӯед, аймон намегӯед, худат мегӯ. Тамом, ду фарози тура мегӯм, тамом, гап неста. Э, я борига ина дирмадам, ҳам бачара гӯш кам, охи навина бо дирмадам, нав қати ту гап задам ку ҳамиҷа. Омин. Нав дирмадам, ҳаму 2005, охи биё бугӯ, охи ҳам видеоро ай пеш ҳар мо тамошо кунем, бугӯ. Бале. Бугӯ, бугӯ, биё ай пеш ҳар мо тамошо кунем. Чӣ дар кор дар телефон гап мезанӣ? Номи чия, шеринар? Ҳа? Номи чия, номи? Номи ман Шукрулло. Бахаҷон, парвардигор бихезе, ки ҳамин Шукрулло янгай язнай ҷони ҷонӣ чидай. Аллоҳу акбар. Э, биё, ака, даи шави. Абача, дои беҳтарин дар шаб, алҳамдулилло. Чӣ дар кор ҳамин мебрӯянд, ҳамин гапи зиёдӣ мезанам? Бугӯ, биёй ай пеш ҳамин видеоро тамошо кунем, бугӯ, охи. Не, ино хеле нестам, бародар, не, я просто, субҳоналло, ман ҳайронам, ки чӣ хел нам мардака хестияне наход бихезан, як мардаки калона. Шогирдта сразу пеши телефон овардиу гирехт. Эй, шогирд, и шогирд сағирак девна. Агар 10 та эсем Шарипов Маймун пайдо шад, агар ман ай ҷон биҷунбу, ман хар. Эй, ҳами Шарипов наге, охи, хуги сиёҳ, хуги сиёҳ. Эсем Маймун. Не, бачаҳо, гӯш кунед. Ман як гапи дига мегӯм, як гапи дига мегӯм, мардаки мегӯм. Ман эсем Маймун лангарӣ бо ду шогирди дига дора ку, Ғозпарвоз, Идриси Биз, фаҳмидӣ? Мо ин мушкилӣ байни худмона. Ай ҳама шумо хоҳиш мекунем, ай пишти ма ё ай пишти ӯ ҳақорат накунем. Мисол, ай пишти ӯ наё, даи ира да ӯ ҳақорат накун. Дар кор нест мушкилии мо. Э, бародаро, оли мара тӯҳмат кардасан, ки как будто ма унаму як биз дора ку, Идриси Биз, шогирд, как будто ман рафтам ура типа биромад, видео кард, заявление нависам, гуфт ку биз. Ман ура чи лангарӣ нарафтам. Ин маам рафтагӣ нестам, ки бародарои дастои нима рафтагианд. Барои чӣ рафтагианд? Барое ки гудаки сесолаи ман ҳақорат кардагиай, зан ҳақорат кардагиай, очам ҳақорат кардагиай, фаҳмидед? Любой шербачат боше ку, Агар 15 та заявление бинависа, айкунуш чокш мекуне сағираро. Фаҳмидӣ? Ман вай ай пишти ҳеч кане, ман вай ай пишти номусум, ай пишти семиям рафтагиём. Мими ҳозирам биём мазашам бигрезонам. Э, амо наметунам биён рӯ паро ҳақорат кунам. Мақсад ай ба и экран ҳақорат накунан, рӯ паро биён мардак бошан, ай пеш гап занан охи. Баъд мегӯяд дар кепкат сурати биза, и бренда, и хеле форма, и хеле бренда, як ҳар хел одам пӯшида наметавонад далбаёб. Э, мара гӯш кака. Не, бахтидо қасам мишкан, тӯҳмати бад мекунад, видеош бисёр актёрӣ дорад. Бози ҳами дар кепкат гуфт сурати чи ай? Мега сурати биза, и сурати оҳу ай. Аба чау сурати худша дидаст уже. Коля где тратил же? Мон пули коляра, пули коляра, коля қати оташ зада гашта. Коля срок гирифт, всё, тамом. Кани ҳаму блогерро хитона гарени мегирен, отчёт меген, учёт меген. Пул дар дасти отай коля, коляра куҷо шид отчётуш? Коля срок гирифт рафт. Кани пули мардум? Айлангари, ай бобоҷон любой отчёт мепурсе, ё дух намекуне сини коляву отай коля бипурсе ки кани суми мардум ҷамъ шид, коляра натонистесем бурова, набуроварде, коля срок гирифт. Хай майли охи пули мардумай, хорошо, майли 50%ша, 50% ҳаққи кӯдакои коля, 50% яша баран сағирахонара битан. Баран ду сағирахона да битан, ина савоб. Коля набуромад ку. Набуромад. Барои ки, эй, барои ки тохи чӣ бугум, ҳақ тарафи ҳақ гап намезанем. 50-60 фоизе ки ҳами интернет ҳами подписчикан ку ҳақ гап намезанем. Медоне ки ҳам як медоне ки кадом шербачае ки хоксора, фаҳмидӣ? Ҳурмат мекунад, иззат мекунад, сири наму ҳай-ҳай мекунад, газават мекунад. Медоне блогере ки ҳами як гапш мегӯ, сразу ответит мета, ҳами тори бонги хонатон сар мекунад, то битони хонатон ҳақорат мекунад, дух намекунед ура гап занед. Фаҳмидӣ? Дух намекунед гап занед. Э, пули коляра гирифтанаш 3 моҳ шид. 3 моҳ шид пул дар дасти отай коля. Надидам ягон блогери шери нара ки, надидам ягон одамера ки буброя ай отай коля, ай коля отчёт, учёт, спрос куна ки кани пул? Пул куҷо шид? Пул кани? Коля набуромад. Вай ай вай пул, вай пул ай отай коля официально нест, ай колям официально нест. Вай пул пули мардумай. Ина ман ҳам хе мегӯм ки отай коля буро отчёт бите. Пул кани? Просто ку як хелет мебине ки бачаи хубанд, дастошон пеши баран, фақат ҳақорат инам хеле мекунешон, ҳичи намеган. Накидем хами рас ҳақҷӯе. Ҳаромхӯр мебуроре одама, гап хабар мекуне, тогда будь человеком, ду тарафа гав занӣ. Аюмам талаб кунӣ, пули мардум дар дасти ӯ ҳай. Талаб кунӣ, ҳақтон ҳай, пул гузарондаге талаб кунӣ. Кани пул? Чӣ ба бачата набуромад? Шумо якум отчёт битен. Она шаво бара дар ҳами канал, ҳами дар ҳами ютуб агар 3 миллиону 540 та сайти тоҷикӣ боша ку, ҳамаш отчёт 50 аст. фоиз дар отчёти коля рафтеса. Ҳамаш да отчёт рафт. Э, отчёт чанд бор рафт шеринар? Отчёт чанд бор рафт, агар дига мегардем отчёт ба отчёт дода, и каҷиву, ӯ каҷиву, и субраву, ӯ субрав. Ассалому алайкум. Салому алайкум, ака, сози хубӣ? Аға, чӣ хеле сози хубӣ? Ишатава, акаи Лангарӣ гуфтам, я чӣ пурсам та. Гап за, брат. Ака, ами пага мо граница пересекать мекунем. Хоб. Шумо граница рафта будем ку, ба худо ами телеграм ҳам маҷуро мебинем, ҳам хеле талха кафе, бовар ки меган и хешидеста, ӯ хешиста, худат рафти, гуфтем ака, ай худат пурсем. Шеринар, нигаҳ кун. Шеринар, нигаҳ кун. Шер нар нигаҳ кун. Граница ҳози бачаҳо рафтаистанд. Мақсад ҳамун раҳи тенҷиш Бигӣ номера ватсапа бигӣ, мегирем метемаш номерора мегирем. Не, охина дина ҳамиҷа дина ҳами ҳами раҳда бачаҳоро ҷамъ кардаям бурдан ку. Ова номера бигӣ, номери ватсапа бигӣ. Мақсудро ман амара ҷамъ кардам. Бигӣ номери ватсапа бигӣ, ози ма ҳамиҷа ози ҳами граница даем шофёро ягон чаметум номерота занг мезанӣ, гап мезанӣ конкретно ки бугу отвечать кака. Не, мо уже гирифтем, ака, мо уже бояд бирем. Мақсад ма аякай лангари ӯ рӯз рафта буд, пурсидесам ки ака чӣ хеле раҳо. Не, аки шер на раҳ проверка ҳаста, действительно ҳаста. Мошини моро маҳан намекунанд, мошини моро мебинанд, мегӯянд мошини бобои лангари омадеса, маҳан намекунанд. Ҳуҷҷат дорӣ? Ҳуҷҷат сад надай. Ҳуҷҷат бобогия, короче, бобогӣ када гирифта мешавад. Ин ҳамин Хай, ҳуҷҷатат бобогӣ бошад, тамом, барои маро мебинанд, мегӯянд ин бобои лангари омеса, маҳанам намекунанд. Любой пост бихапам 500 сими конкретно мегиранд, агар маҳан кунанд. Дар граница мерай медурой ку дуромадани граница да ФМС додага 1.5 сумта мегиранд. Не, бигиранд соз, мо мегӯем депортация мегиранд. Не, шери нар нигаҳ кун. Ҳамин вообще қатишро спорить накунед, ягон гап нагӯед, иншолло ҳеҷ то намегӯянд. Ҳамун водитело шиносанд. Вообще қатишро на спорить кунед, на ҳеҷ, ягон гап нагӯем, братано. Тамом, иншолло ба ҳам рахта уснаш ҳамаш ҳалай. Хитон рафтен омаден, ҳама 100% будоха ака. Ман рӯзи дроз мерам миём, ҳамин раҳ дай мерам миём, мегӯм ку мошини мора, мошини маро мебинанд, мегӯянд бобои лангари омеса, ҳеҷ намегӯянд, чӣ сетан. Тамом, агар ки ҳазор раҳмат, Аллоҳ нигаҳбонтон. Парво, хуб, раҷон, гап нест. Аллоҳ нигаҳбонтон. Акаи Шӯҳрат, Аллоҳ нигаҳбон худам. Худо нигаҳ дорад. Хуб, брат, гап нест. Чӣ мегӯяд кулачи? Бобои лангари сағира бачиба коляи тари гуфта чӣ гапай худо як бор озод. Э бародар. Не, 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 нигоҳ кун, бача, уҷа да вай лангари Рустам гуфтага, вай лангари Руст, вай лангари Рустам ай Ҳисор ҷураи хича дар назар дорад. Фаҳмидӣ? Ана вай лангари Рустами лангари ном дорад, ай Ҳисора. Ӯ ҷураи хича и гапҳоро гуфтага. Дар ҳамон интервюш тамошо кунед, нисбати бобои лангари ягон гап надорад. Ва алейкум салом. Бобои лангари, салому алейкум. Алейкум ассалом. Ҳоҷи 4-1 чӣ хелед? Не, шака, саломат. Хубе, тенҷи як Алҳамдулиллоҳ, чӣ батра ҳоҷи 4-1 мегӯянд? Хай, просто акам хел. Ака як соат чи жда дорем, биланҷа соф 5-6 километр мебро ака насчёти темаи СМ Шарипов эълам мекард. Инҷа бобои лангари медони ози дами эфири хеле 2000 одам пашти тамошо дора, инҷа ҳама одамо навбат кати истодагианд. Мехоҳанд аввал ягон суханҳои хичуна мисоли гап пешниҳод кунанд. Сухан ки, братан, гап не. Дӯсти ман дина ҳамин видеое ки ман наворое ки худу дар роӣ кардам аз Шереметов. Ова. Блоге гирифта фир дода шотерам хеле фирш додагиам видеои ҳамон лисора. Ман онҷа гап задагӣ гуфтагим ки бобои лангари ина короче ина инҷа қабидагиашон пашти бисёр оқи падараш я 50%-ш нарисондагия ки лангари мия ҳуйшон мекунад, лангари мия хеле мекунад, лангари кия муроҷиат мекунӣ? Ҳамон одамое ки Лангари шери нарай бугу, конечно. Панҷ ба пул гап нест. Нагим киам хеле лангари аз натонай, короче, меоитон мекард. Просто бобои лангари ҷама мехоҳам ки дар байни оли ҳаминҷа палбом аст, ҳамон одамое ки мисоли гап нарисондагиан ҳамон комментариёра. Ин менои ҳамон видеоро ман барои худат кардагӣ будам ки бо ҳамҷа номи хита гирифтагим ки бобои лангари на бачаҳои тоҷика қатъи узбеку 30 нафар рӯи ҳам хел подряд роишон кестам, ман дар пеши ман охир ман камерашон кардам. Бобои лангари гуфтам ина ин менои гуфтам худат марам овоз ма мешиносӣ, инам хеле рафтия бо наган ки фантастика. Ҷа пашти оқидараш соф. Ну яъне мақсади нишон додани ту дар ин буд ки бачаҳо эҳтиёт кунед ки конкретно бурдетон. Мақсади ман ҳамин буд ки бобои лангари даҳами чиза ман мисоли габи. Алейкум салом, бародарҷон, алейкум салом. Ман алейк мегирам, брат, алейк мегирам. Гап зан. Сола мешиносимш ки мисоли гап ҳамин одам айдаам хеле коро мисоли гап паҳн кунам бо баъзе оқи падарош ки барои хубии хичона бобои лангари аз ната бобои лангари туда суда. Ба худо қасам ин чиз вообще вақте ки бобои лангари дар ин коро буд, ба худо иншаалло ки ҷа бисёре одамо мешиносанд, медонанеш ки охи одам худаш дар раи ҳақ ай. То наму клоуниё меброянд гап мезанам одамое ки Не понятка доран, не савод доран. Зинда бошед. Ҳамин хела ҷура. Видеора роид кардам, диди, хай, видеора хидат ки вазъият хе, ба худо безебаи нам хе қабиде се таксиядам риятакшон карген, хай, роӣ кардам камерора, диди. Бо баъзе охи падарош мега, хуб кесан, ҳами тоҷики хидмона роишон кунам, бираван дафшам, мега. Наста, ҷура, ҷангал бехук намешава. Ҷангал бесе маймунов намешава. Мо дар дуруни худмон душман дорем, мо дар дуруни худмон ҳам хел чизо дорем. Ана нашоди 100%. Темаи ҳами Эсем Шарипова, на самом деле, и чизе ки ман дидестам, бобои Лангари, почти до сих пор, ба худо қасам, ютуби тоҷикда, любой ютуб да бедро, ковера мебинӣ, чия медрои, дружа дигар чиз, сурат бобои Лангари, ӯ хуй зна трусикам реклама кардеста, сурат бобои Лангари барашта мондагӣ. Унаве кира бугу, Ғозпарвоза бугу, я каса ку Ғозпарвоз. Ба худо қасам, амра мебинам, постоянно жалоб для комментарияш мезанам. Эй, диди, дар Ғозпарвоз реклама кардагиам, хует кардагиам, популярниш кардагиам. Бобои Лангари ҳам ҷа хел представить ки хел, агар ки мисоли гап ҳақ набоши, чӣ хел, мисоли гап, бобоҷон биромад, ҳамунҷо қатиш гап зад. Ман аввали прямой эфир хоба, наузу било. Ҳоҷи, ҳоҷи, худозада, нигаҳ кун, як соати семечка хӯрдаиста, мегӯ семечкам те, мега надора, хӯрдаиста. Нашоти эфирш гап зан бобои ки бобоҷон 88 биромад, ӯ клоуни сем хеста, ира гапзанӣ намемона. Представь, ки гуфти гапо админ дадаси хича мефора возча соф наоҷа, ба худо, дар маи да бироварда, бобоҷона перебивать кесан, гапзаниш намемонанд. Бо мега ки агар Лангари мардак боша, биё эфирма. Бо ҳами, эй оҷи, бо мега ки бо мегарда, мега ки хай, мара медонена, мани профессиональный блогерам, ма бирам қативо чӣ гап занам, бо хеле мекунам. Контентам надора, ба худо қасам, контент надора, ам контенташ дунисе. Эй, э, вай ай дастаи ҷину аҷинаву деву барзангира нақл кирира, вая ҷин задагӣ буд, мо вая нав одам кардем, тарафи хайр гузарондем. Бобои Лангари, ти худат медони, ам яки ҳози ти дар ютуби тоҷик, ба худо қасам, хе бугума, ҳози дар Бренд чидаги, бренд, бренд. Бренд рекорда, ба худо қасам, ман чиза хеле, ман гуфти гапо, 3 сола ба мардум ами ковер повер хидмат камкам чӣ мекунем, ҳози ба худо рекорд ютуб даи нестай, хеле мисоли гап. Лабою шей, э, навая бигу, навая бачак ку я ба ӯ бачак, ӯ бачак ки Лангари ном дошт, ай куло, ӯ действительно касал буд, ай дунё гузашт, Лангари ном дошт. Ҳамура гуфтан Лангари мурда, ҳаму Лангари мурда гуфта, ҳама ҷо да сурати Лангарира задиям, Лангари мурд, Лангари мурд гуфта. Умри дроз шуд. Ба худо, бобои Лангари, шер на гап надорам, ба худо, Алло баракаш та, чанд боре ки гуфтагем ки фалон одама, а баъд нашоти одамое ки ҳам занакое ки бировардан бобои Лангари, Эсем Шарипов, охи била, мебахшен, ҳамин мардум, ба худо, бобои Лангари аз на як хелиш нест, дар кадоми успех мекунад ина. Мо, ба худо, 1000 подписчик дорем, рӯзаш дар бобои Лангари 10 нафар. Ҳоҷиҷон, ба худо, ҳамун занаке ки инами охирон биромадагия ку, ҳамун одама худаш дами Лангари муроҷиат кардаг неста, ҳамун зан худаш дар Лангари муроҷиат кардаг неста. Мо мегӯм ки ӯро муроҷиат кардагия раиси кафеи Дидор, ай Бели дача, бачаҳо мешиносанд. Ҳамун мардак омад, муроҷиат кард, ҳамун мардак ҳоли моро дид, ки мо на самом деле дар он вақт дар чӣ ҳолат будем. Гуфт ки ҳама сада шумо проблемот набинем, ман ӯро ба мақсад худам масъалаша ҳал мекунам. Хеса бечора рафта, 20-та коргар дора, 20-та коргарош сум ҷамъ кард, худаш сум худаш гирифта, чӣ карда, суми худаш ҳамун зана бурдан, оператсия кардан. Ӯ, короче, я намуд касал дора, иҷаш да гӯшт мебурад, чи иҷаша бридан, амура тозааш кардан, ана чӣ кардан, эй, амура ҳамаи расхода ҳамун мардаки бечора ай кисаи худаша, ҳамун шогирдош кардагай. Ина нигоҳ кунем, видеое ки дин ҳами бадбахт эсе маймун бироварда, ҳамун занака хеле тов додаса, тов додаса, ки как будто ту бугӯ ки ҳамун раиси кафеи Дидор тура дар кадом канал сбор кард. Э, бадбахт, ӯ сбор намекуна, ӯ мардак як бизнесмен, як ӯ мардак дар тарафи Котельники, Бели дача, як обрӯи тоҷикоай, фаҳмидеси? Э, бадбахт эсе маймун, ӯ як тиҷораткорай, фаҳмидӣ? Ай кисаи худаш кардагиай. Дора ман ака фаҳмидам, ман ҳамин охирон гапа мегӯм, ҳамин одам ки тамошо дорен 1200 нафар, як хедава семья хита ба худо қасам дар ҷои бобои лангарӣ бум ки ту худат як одам семья тасарфаро намера бобои лангариро рӯзаша 10 000, 20 000 одам занг мезанад. Алло нигаҳбон ту боша, як хелоқи падараш наисондесае ки дар кадом ресторане ман дар хона шитагиам, хонаи худ монда. Алло Ҳар хонаи хай бечора хонашон ранги ресторана, нигоҳ ки фасолиша чо Худо кунам? додаёш, Рава Худо дар додаёш. ра дар берун бишинам. Ба ҳамиам бахилӣ мекунем, ба худододагон бас накунем ки зере ки ӯро худо додааст. Ба ҳами яъне бас тоба кам худо бахилӣ мекунад. Ба худо бачаи оча бобои лангарӣ дараи ҳаққи ҳамаи ҷо ба худо қасам мешиносам, дӯстат медоранд, уважатат мекунанд ки блядь нам хел одам ҳаста. Ҳай пира баъзи Алҳамдулилло. Алло нигаҳбонат боша. Хоб, гап нест, брат, алҳамдулилло. Бародаро, 1300 нафаре, шерои нар. 1300 нафар бизанен лайкакотона, шерои нар. Подписаться кунен. Конкретно коммент дромаданӣ биё бидро бародарҷон. Чахчуха кунем. Ана битроен ҷура подписаться кунен шерои нар ма иҷа мегум бидроям да. Шерои нар ма мо канали мо канали нест ки мақсад ягом чӣ бошад, сабур хочет. Биё, биё акай сабур. Шӯҳрат дар куҷо? Э акай шерам чӣ хел? Эй! Шӯҳрат дар куҷое? Акай шери қандалотам, қандалоти Дар чие малмалотам. мохри ака дар тарафи граница. Акай шер, хуш омадӣ. Акай шери қандалотам, қандалоти. Акай шер, чӣ хели? Акай Ака чӣ хели Шӯро созӣ? Солаба. Мегӯм, ман як бори дига ина буромадам бо ҳамиҷа комментариятонро хондум, безе ба қуратотон кадесиям, ҳамаи зан, ҳамаи модар. Гӯш ка ака, мақсад ҳамчун як мухлиси ҳам худат, ҳамчун мухлиси акаи лангарӣ хит кардӣ ака. Шумо одамои публичный, мақсад камтарак камтарак даҳана қабидесен, ҳичи нагуфтесен. Биё айтани шумо ман як ду чӣ бугум ҳамёра. Шери нар Зантона гап зад. бугум, Худат модартона гап бугум, зад, брат. кадоме ки ҳамёра ҳақорат кеса, Э модартона бугум, накер, накер. зантона бугум. Кисиёчо Бас ай, ҳақорат бас. накунед, не, ва ё хаб кардиян, ёрам ҳақорат карда метавонам. Падартона бугум, ҳақорат накунед, мардак шин. Давай ака, просто ай даҳани шумо гап задам. Модари ёра гум ё ақл надорам. Давай ака. Накне ақо. И ман медонам, э ира ман медонам ки эсе маймун, ғозпарвоз, Идри ина Идриси биз се чор канали хати омадаган, шумо инам хеле шури мури ақорат пақорат мекунед. Фаҳмидӣ? Ина айн ами зе волф, ин ами ин ами номҳои кунтигӣ аку зе наме чи зе о зе г зе бо ку ин ами ҳамаш паатан ҳамо одамоян ҳамоа. Денис накне, не бача, ҳақорат накне, охи рост мега. Ина ман ягон та ҳақорат кардам не. Ина. Эй, ака бе ман паат ҳами ма ин ами ина нигоҳ ки нависта ки ина ҳамиҷам дар сари кали очат. Ина ҳозир бе ман ҳамира и почерек и ҳақорат ҳақоратҳои гурӯҳи группаи ҳаму паданалати эсем Шарипов айда ҳамиҷа. Ман мегӯм ки эсем Шарипов як хоинай, як оқи падари ватанфурӯшай, эҳтиёт кунед. Бачаҳое ки дар гурӯҳи ҳамон мешинед, дар группаи ҳамон мешинед, эҳтиёт кунед, эҳтиёт кунед, эҳтиёт кунед, ови дидаи модартона нарезонед. Барое ки ӯ бадбахт худаш як хоинай. Ами хоини тайёр. Накунед ҳақорат, накунед. Кадоме гап мезанед, гап занед, ҳақорат накунед. Ба худо агар эй, агар ҳақораткунӣ бошад, ва номи худо ҳар як ҳақоратҳое мекунам, ҳар як ҳақоратҳое мекунам, агар дар поле чудес бикунам меою хеле Чӣ ҳақорат. буд? Ҳақорат накунед, ҳақорат накунед. Ба худо Бетаҳқиқ, накунед. бетаҳқиқ, таҳқиқ накунед. Да? Э, видеоша ждать мекунем мо ҳалқи азобкаш лайк пай. Брен ай ғайбат нам. Эй гӯш ка, ан ҳами лайк гуфтӣ нав баён зад, ҳамун занак биромада тавба кадам худо тавба тавба. Мега ки лангари мара гуфт ки То ту лайк намонӣ, ма да подписаться накунӣ, ман тура дастгирӣ намекунам. Вай саломатиш нағз нест, охиам занака. Эсев Шариф фақат мегӯрам мазоқ мекунам, фаҳмидӣ? Эх, холое ки мебурем ба номи Алло, ба дили нияти пок мегирен, хитона мебурен, мегӯен мардум ёрдам кунен, мардум ёрдам кунен. Э, ба номи Алло, фикри ӯра намекунед, ки як каса тӯҳмат мекунен, ҳамн пула метан, мебаранд, ҳамиҷата мебаранд, оператсия мекунанд, сината мебаранд, соз намешавад. Бо ҳамута мераванд, боз сум ҷамъ мекунӣ, бо ҳамхели, бо ҳамхели ҳаромиу ба шайтонгарӣ, бо ин сината мебаранд, ҳамута Худованд ҳамута нимта нимта карда мегирад, э бара. Баъд не мега лангари биги сағирача тагум кун. Баромад ку. Медонӣ кия? Э, ира гапзаниш маълум аст, ҷудои пар. Эй, ира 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 ма блогериш мекунем, баромад ки, баромад ки. Ака Шурат номеро дар кора Шорух Афрӯзода. Багире номерои мара 900 985 349 66 22 985 349 66 22. Самандар чӣ хеле бародарам, Самандар, саломатӣ чӣ хела ширина? Кор бурако дама хуб тез. Бадбахт, инами бадбахт, инами инамира заблокировать ки пат. Накуниш, мониш беста. Мониши пат ҳаму эсем эсем маймуна, и ғоз буд. Ғоз парвоза? Мошун, мошун ҳаму хел беста. Алло. Лава. Ал Оу. Не, айна брума. О, соз тем. Эй, алҳамдулилло, чӣ хелен дига бародаро, саломатиё чӣ хела, кор бурако ҳама ништяга. Ку нест ягон кас, бубурен ха як чахчуха кунем, гап занем. Ҳаст ягон кас, бубурен, бубурен як чахчуха кунем, гап занем. Ку кия? Э, ҷудо бадбахт зинда, гомедро ява, э ҷудо. Ҷудо сағира дивна. Чиба намешава, бдро, конечно, бдрен чахчуха кунем. Ава. Акаҷон, номеротон. Номеро ма метимине ки номеро мози дар дастам нест. Вай номером дар хона ҳай 965 188 647. Мумкин ки агар пага пага ин маитора алҳамдулилло ки роӣ ки кунем, ана худо кунад, баъд рӯзои пага пага роишо кунем, худмон пага ба шава мерасем, мумкин ки рӯзои дигар дар хонада бошам, да рӯзои дигар дар хонада бошам. Барои ҳам қадар номрома ки гирифтен, яке занг заден, нависондем, бародаро, аллахонӣ накунен. Баъд, бародарои азиз, масъалаи ҳамин зуборда бисёр мебурен. Ана ма бисёр успеть намекунам, бародаро, мара правильно бифаҳмен. Хай исм мера мусим ё майдами кору боро камкам меҷунбем, ана успеть намекунам. Барои ҳам қа ғамгин нашен, зиғ нашен, дарави кардан набурен, шикоят накунед ки ана ҷавобон наметан. Ана Ҳасанҷон, саломат бошӣ, бародарҷон, Аллоҳи меҳрубон умри дарозата. Мақсад чӣ хеле, баъд набурен хеле ҳар як келинча ва пелинчада набурен, шикоят накунед. Ма ки натонистам, вақт ки надошта бошам, барем ба хотири Алло ҳечи гап надорам, барен барен хизмат кунанд, ҳеҷ кор намекунанд, но набурен як каса сияҳ накунед. Унам бачаака нигаҳ ки тавба кам худо, чӣ қадар бемори вазмина, як бор биромада дар муҷа интервю дода буд, дуюм бора биромада, аузу биллоҳ, намедонам чӣ бугум, хайр, я ҳисоби намедонам, ҳисоби чӣ мешавад. Барои ҳам ба интервю дай кардан, ба мара пас задан ин кисёча шайтон. Хай, бародари азиз, ту мара ки кисёча ки бугӯ, ман тура кисёчат намегӯм, парвардигор. Айтани ту ма кисёчаш мегӯм, кисёча ту братан, касе боши набоши чо кади. Не, ура кисёчаш нагӯ, парвардигор ҳама бихеза ай хобиш ки ту язнаш бошӣ. Аллоҳу акбар, ҷурам тани. Чо кади? Алҳамдулилло, худоро шукр, шумо хубен, тинҷен? Меша, алҳамдулилло. Чо кади, чо? Офарин, офаринои сари ту. Ҳеч намебинам, мегӯяд да чақчақ дорем. Э, як шери нараи поёнда ҳами сразу мегирад, петушок роиш мекунад. Чо кади ака, саломатӣ чӣ хеле, ҳама тарафа хубӣ? Алҳамдулилло, худоро шукр, алҳамдулилло, бародарам, алҳамдулилло. Шумо хубед? Саломатӣ, кору боро, падар, модар, фарзанд? Худоро шукр. Навҷа гуфтем, як прямой эфир кунем, баъд бирам ана як баняча кунем, хуфтанак ма бихонам, як кам так дроз бикашем, баъд бирем бо ҳар вақт бирем кор борора. Сафарта бехатар кунам, акаҷон. Соғ рафтӣ, саломат бо бихезӣ, ба хона дару ба пеши зану фарзанду биёй. Умин, Аллоҳу акбар. Саломат бошӣ, бародар, Аллоҳу акбар, саломат бошед. Саломатит, алҳамдулилло, брат, алҳамдулилло. Нурам, алҳамдулилло, созем, ҳама хубай, ҳама ништяк, ака. Ягон проблема надорем. Агар проблема дошта бошем, фақат ай Парвардигор талаб мекунем. Яхе крисаса мебинӣ, даст почаш кор кеста, мерава суми талба. Мо ихе нестем, ака. Мактаб мактаби хитем, ака, хит кардӣ? Бале. Бовар ки, яхеша ба номи Парвардигор мебинӣ, даст поча ҳама 100%, бо мерам менависам, ки илтимос, мара ёрдам ки паданала. Оранги мо дасти поча дорем, мора мо оператсияҳо да ғалт дидем. Бовар ки, як чизое да ғалт дидем, нагуфтем, акай лангари, ёрдамон ки, ё ки надавидем, нарафтем, ака, имон ки, умон ки. Ба худо, яхеша мебинем, даст почаш кор кеса, ҳама 100%, просто куна намебардора, ки худаш худаш. Шери нар, шери нар, ба худо қасам, баъзеш занг мезана, бачаҳако ёш ёш нако, бачаҳои бузбала бузбалан, мегӯянд, ами золотой корона қарз гирифтагем, додаш натонистем, забормон ки. Ака, ака, ака лангари, валлоҳ, биллоҳ, таллоҳ, агар ки ҳамҷода агар шавам, ман сайдинӣ мекунам, золотой корона ман нишон метавам. Валлоҳи, биллоҳи, таллоҳи, ман қариб алейкум ассалом, бародар, алейкум ассалом. Ман қариб 400 000 аз золотой корона гирифтагим. Аз 400 000-и ман қариби 600, 700 ҳазор шудагим ман хим додагим. Хеле 400 000 як абуна намета. 50 бор, 50 000 як бор гирифтам, 60 000 як бор гирифтам. Хе комиссия кати ҳисоб кунем, ман 400 000 гирифтагим, общий 600, 700 ҳазор шудаги, хидм додагим. Ягон каса нагуфтам, мара ёрдам кунем, баро ки Худованд. Не, бародар, и знаки, и знаки ма ранги ҳамин ҳарфи Т, ягон чизи безеб нест. Мега знак, знак сертификат, мега чие. Акай лангариҷон, Аллоҳ нигаҳбон боша, ба ҳамин Парвардигор кунӣ. Бовар ки, ба худо, комментариятай хеле оқи падарошу ҳамиянате гав мезананд, ё ҳамо одаме ки ту коршона буд кардӣ, ва ё тура мефаҳманд, ё яхеш чурбананд, намефаҳманд табақа. Барам кака, саломатӣ сахт, Худованд нигаҳбон боша. Соқ саломат рафтӣ, соқ саломат биёй. Боша, дар қавати шербачаҳо бобошида, ака. Нигаҳбон боша. Иҷа наисондиҳанд ки, наисондиҳанд ки чокади хокзанӣ кеси. Ман хокзанӣ накесам. И акара ман пеш дагиам, просто намехонда иҷа бугумша. Ман медонам, и акара чӣ хеле одамад, барои ҳамон. Оли мефаҳмам, гап нест, брат, саломат боши, Алло баракат. Алло нигаҳбон боша, акаҷон, эҳтиёт. Гап нест, зинда боши, саломат боши, бародаро. Худоҷон нигаҳбонтон боша, дар амони Аллоҳ бошем. Парвардигор аҳ дасти кама набинен. Парвардигори меҳрубон файзу бараката дар хонадонтон бирезона. Ана майдак майда мебуром, мерам, ака, бо хела суҳбат кем, хела хела вақтак мо хушид. Ана бо худо хоҳад, бо иншоалло, ба амраи худо ҳамин ҷо бародаро. Ана ма, бародаро, пага кӯшиш мекунем, ки ҳамо наворора битавонам гирифта. Агар наворора тониста гирифтум, тониста дар телеграма мепартом, баъд медорем, тамошо мекунем, ки чӣ хел рувошон задагӣ, мақсад вай шидагиан. Ва алайкум ассалом. Ана худо нигаҳбонтон боша, бародарҷоно, дар амони Аллоҳ бошен, дар ҳақмон дуоро фаромӯш накунен. Иншоалло, ки ҳамин ҷо даем. Ана дига чӣ бигӯм? Ҳичи. Худо нигаҳбонтон, бародарҷоно, ассалому алайкум.